Хуш омадан, раҳмат барои омадан, кисе омад. Раҳмат барои лайкҳо, дӯстон. Саломатон алайк. Эҳе. Салом, ту созӣ? Чӣ кардӣ? Динам фаҳмидим, чахчахот хуб рафта, а? Салом алейкум. Хуш келибсиз. Бо ягон эфир қариб қурған дина ҷанг кардӣ? Дорогие друзья, добро пожаловать в наш эфир. Спасибо, что заходите. Лайки не забудьте ставьте. Я вас рад видеть. Кто сможет эфир ставить в сообщество, пожалуйста, ставьте. Аниса, чӣ хаб кардӣ? Аниса, плейлист мон гуфтам, ҳамеша мондите бая. Боз фаҳмидум, дини қурған қади кадом эфир ба ҷанг кардӣ. Аниса, плейлист мон гуфтам. Дили танҳо, салом, чӣ хел? Сапашка, саломатӣ хуб, хоҷигиҳо тинч, ҳама соз. Дили танҳо якта вай мо сообщество мо. Шербачаи Шерхон, салом алейкум, дӯстам, хуш омадед. Севим лайк, раҳмат. Таргови, дӯстам, хуш омадед, марҳамат, раҳмат барои лайкотон. Тоба, як бор шӯхӣ кардам, дигар ман. Бародаро, касе метавонад дил танҳо як хуш омадед, ҳафт нафар, панҷта лайк, ин лайка монедум. Калид додум, ҳама ба калид додам. Калид як бор нависе салом, худо хоҳад, дуюмаш уже калиддор мешавед. Ҷавонон, салом алейкум, дӯстам, хуш омадед. Лайкҳои дариғ надоред, лайкҳои монед, ҳафт нафар, шашта лайк. Ҳей, привет, привет. Дили танҳо, бародаро, ҳама дарои дили танҳои дастгирӣ кунад. Дили танҳо ва пашка дуи дигаранги канал кунӣ. Ё ин канал мебаред. Сорбон, Сорбон, салом алейкум, хуш омадӣ, марҳамат, дар боло гузар, лайки эфира мон, дӯстон. Hello. Оҳ, надодагим, извините, ман ҳеҷ нима, ман ҳеҷ нима. Tushunmayam. Добро пожаловать, извини, я по-узбекски не знаю. Хуш келибсиз, могу сказать. Спасибо, что заходил. Кто сможет, пожалуйста, тасодиф тасодиф қади чахчах кунед, кунед шавед, тасодифро поддерживаем. Дили танҳо шудам, мегӯяд, шавед. Раҳмат барои омаданатон, барои лайк монатон. Лайкҳои монед, дар боло гузаред, марҳамат кунед, кани як чахчах дӯстона, кани як гап занем, бинем чӣ гап, чӣ гузору. Барои ҳаматон раҳмат. Хоб. Дили танҳо, гӯш кунед, ин шумо чӣ ин вай дигаранг не, тоба, мегӯяд Аниса. Аниса, плейлист мон гуфтам, манонди. Дорогие друзья, пожалуйста, подпишитесь на мой канал. Дорогие друзья, подпишитесь на мой канал, мегӯяд дили танҳо. Дорогие друзья, не всех подписывайтесь, скажите. И лайк не забудьте. Кто сможет сообщество ставить, ставьте сообщество. Баҳодурҷон, салом алейкум, дӯстам, марҳамат, кулуча гир. Медадатората додум, брат, марҳамат кун, дар боло гузар, чахчах кун. Дина куҷо будӣ? Ин на эфири дӯстон доштӣ, на эфири худон. Дина куҷо буден? На эфири дӯстону доштӣ, на эфири худон. Ман дина ҳеҷ ҷо набудам. Дина ҳолам барвақт хоб кардам. Ҳан, дина арӯсагӣ паркҳо гулять рафтем. Баъди паркҳо шаб омадам, як эфир кардем шаб. Раҳмат барои лайк, бародаро, лайка монед, лайка дариғ надоред. Акай, акай, ҳама ба ҳаста. Ҳама ба ҳаст, фақат касе метавонад якта сообщество монад. Одамои нав мӯл, бародаро, дароитон дастгирӣ мекунам. Ман ҳамеша ҳам бисёр одам каналҳои нав қатиядӣ дастгирӣ кунед, як як ссылкаотонро удалить кунед. Ман бо шумо, шумо бо мо, дастгирии якдигар пешравии якдигар аст. Соати 1 эфир кардам, короче, қати вай ҷанг шуд. Ки қати? Короче, вай қати мехрими, қати касе бо як одам ғурбат кард, эфира куштам. 4:16 ҷавонони шоф. Шеф эфир дошти, ки шаб эфир доштин? Ҳа, ки ман худам доштам, гуфтасам Аниса. Тасодиф салом метиҳад, бародаро. Тасодиф, привет, привет, ҳама ба салом метиҳад. Дарои шаби дар Ӯзбекистон буда, касе ӯзбекӣ медонад, ӯзбекӣ гӯедаша. Сорбон, бародаро, ссылка мондоса. Сорбон ба дарои дастгирӣ кунед. Дӯстон, якдигарро дастгирӣ кунед, илтимос. Худо хоҳад, ҳозир ки мебиём, бародаро, шеърҳои нарм мебиём, эфирҳои сабшест мекунам, одам мӯл мешавад. Шумо бо мо бошед, мо бо шумо ҳама вақт. Дар дили шабҳо дилам гӯ мезанад. Торговый братҷон жду, Баҳодур мегӯяд. Якдигаре оста оста дастгирӣ кунед, як кас бошед, давай шавад, ба дигар кас бошед. Ку як дастгирӣ кунед, дӯстон. Теҷе, салом алайкум. Балҷавон, теҷе, балҷавон, дӯстам, хуш омадӣ, марҳамат кун. Лайк зада бошӣ, раҳмат, дӯстам, марҳамат кун. Ключта додам. Қити бачаҳо чах-чах кун. Шоҳон чеки удалить кард. Дӯсто, якдигаре дастгирӣ кунед, ссылкаҳои удалить кунед, илтимос. Торговый центр бо Баҳодур и торговый подписаться кардам. Баҳодурам торговый центр ҳама сорбон подписаться кардам, мегӯяд, подписаться кунед, бачаҳо. Якдигарро вай кунед, хурсанд кунед. Ҳамин як кас ба шудед, аввал як каса гӯед, як кас шавад, баъд дигар кас. Дунёи ғарибон, салом алайкум, хуш омадед. Дибо, хуш омадед, дӯстам, раҳмат барои омаданотон. Дибо, ҳамин шаб даромадам, кадом бояд буд, ду-се чиза лайк мондам, рост аст, коммент нависан натонистам, брат. Як чанд рӯз бозор намонда будам, як ду-се чиза лайк намондагам мондам. Дибо, раҳмат, дӯстам, марҳамат кун. Добавить вай кардамата, дар боло гузар. Дӯстам, раҳмат. Лайкҳои монед, дареғ надоред. Шербача 910 мегӯяд, дили танҳо. Инфо, бародаро, инфо, бисёр одамои нав дар инҷаанд. Дибо, даро, марҳамат. Инфо, бародар, лайка зан бо сарат, бо табоқчами, ки лайк ҳамин сараш гаранг шаваду дорура додан гирем, ба баромадан. Лайкҳои занед кунед, якдигарро дастгирӣ кунед. Аниса, рафтӣ? Чӣ ҳол дорӣ, брат? Инҷа гаштем, брат, пага кор камтар гаштагим. Якдигарро ҳурмат кунед. Рост, якдигарро ҳурмат кунед. Аниса, гапҳои хушрӯ мезанед. Я садқа, Аниса. Аниса, плейлист якшаб мо. Дибо, дига саломатиё нақс, ягон одам метавонад, ки ҳамин вай кунад. Эфира сообщество монад. Кор мебароем, бо касе пага эфир кунад, ман гӯяд мемонамаша. Паго, фардо, бас фардо кор бошад, ман рӯзҳои кори одамои мондаам мегирам. Хай, мондосам, касе гӯяд мемонам любое время. Эфираша. Дибо, дига саломатиё хуб, дӯстон, якдигарро ҳурмат кунед, якдигарро дастгирӣ кунед, илтимос. Хуштар зи ҷаҳон дар ҷаҳон ёре нест, дар ғамкадаи замона ғамхоре нест. Дӯстиро ҷустуҷӯ дорем мо, дар амонӣ гуфтугӯ дорем мо. Дӯстон, хуш омадед, дӯстон, марҳамат кунед, ҳамавақт якдигарро дастгирӣ кунед, ҳурмати якдигар кунед, илтимос. Ҳурмат ҳамавақт чиз аст, ҳамавақт якдигарро дастгирӣ кунем, пешравиҳо чӣ хел соз мешавад. 12 нафар дар инҷа. Меҳрима омад. Меҳрима, хоҳарам, хуш омадӣ. Меҳрима, ина омадам. Зинда бошӣ, раҳмат барои омаданат. Барои Меҳрима, саломатиҳо хуб, хоҷигиҳо тинҷ, аҳли оила ҳама соза. Хоҳари ширин, чӣ хеле саломатико. Аниса, куҷо шудӣ? Фақат дастгирӣ кунед, бо оринҷи гирӣ накунед. Кум кум, Анис. Охи, акнун тамом, танкаем, танка. Дастгирӣ кунед якдигара. Мешава, ака, ништяк. Дӯсто, лайкҳои мо низ зиёд шавад. Кани, як вай кунед. Сообщество кисе мона зиёд мешавад. Дибо бародар, дароитон, дастгирӣ кунед, барост ганда дастгириҳои хуб мекунад ҳамин Дибо. Касе дар Дибо нест шавад, якдигар Дибо бисёр одамои нав дар инҷа. Ман дар як ҷой истод кардам, телефонро хонданам инқадр нашуд. Интернет адо шуд. Интернетам адо шуд. Чӣ ва, Меҳрима? Вай кун, Меҳрима, плейлист ин шаб чанд соат мондӣ? Ғарибонро кӣ мепурсад дар ин шоми ғарибона? Тамоми мулк бепарво, тамоми мулк бегона. Зинда бошедон ҳаматон ва дар ин шоми ғарибӣ якдигарро ягон вақт наранҷонед. Наимҷон, хуш омадӣ, дӯсти азизам. Чуту, саломатиҳо хуб? Ключа додам, браҷон, марҳамат кун. Кани, плейлист аз сарат монад. Гӯш кун, Мерима, боз чӣ гап шуд? Астағфирулло, хоҳарам, додам ключ. Фаровон, дӯстам, марҳамат, ключ ҳама додосам. Ҳамин лайкҳои шатта кунед, ки сараш фирфир гӯяд, манам кайф кунам, роҳат кунам ба лайкҳои шумо, якта яка авҷум биёд. Одинокий девочка, о, дорогая, привет, да, я тебя обниму, обниму. Какая ты, а, как там, все нормально? Ты сказала, покатаемся на машине, когда? Добро пожаловать, друзья, у нас с нами тут одинокая девушка, она очень хорошая девушка, давайте поддерживаем. Маша и Медведь, привет, привет, как дела, Маша, Медведь? Добро пожаловать, лайк не забудем ставить, спасибо. Мега Фокус, салом алейкум, дӯстам. Мега Фокус, как дела, друг мой? Хуш келисиз, хуш келисиз на наш канал. Марҳамат ку, стой, лайкҳои забуд накунед, ваёи моне сообщество 14 нафар, худо хоҳад, 20-25 нафар мебироем. Усто, салом алейкум, хуш омадед, усто, чо кардед, саломатиҳо хуб, хоҷиготи, аҳли оила ҳаммотон ба салом. Бародарон, лайкҳои монетон. Ҳо, админ, оромтар гап зан. Танка шудам, танка. Ҳай, саломатиҳои ҳаматон хуб? Ки сомон нести ку? Лайкҳои монед, бародаро, лайка монед. Ҳама ба ключ ҳаст, минкани як нависетон. Сафаров, ҳамин Сафаров касе бошад, бародаро, одами нав, марҳамат кунед, дастгирӣ кунед, лайк монед. Сафаров яктадар омад. Кадом одами нав? Кани, обуна шавед, дӯстон, мо ҳам меҳмон мешем, мегӯяд. Сомон, Сомон, якти дига бача омад, инам одами нав, бародаро, дарои, кани, як дастгирӣ кунед, лайкҳое монед. Баросӣ эҳе, наход 14 нафар, 19 лайк боша, ҳам стоп мекунем, ҳама медароем, мебинем, лайки шатта мекунем, мебуроем. Хуш омадам. Ана, акаш, арӯси ёфтиш? Кия? Нагуфтам, нагӯ номаша, дониам, нагӯ. Ягон арӯс пайдо шуда боша, нагӯ. Ба ҳоле мерем осқоли дукас. Меҳрима, чӣ хел, хоҳаракам? Оҳо, апаи 67-сола пурсидосам, Меҳрима чӣ хела. Лайк касе намонда, монед, дӯстон, якдигара дастгирӣ кунед. Нагуфтоса, ки админ ссылкаҳои удалить кунедон, хай, як худотон ӯйла кунед. Кани, дастгирӣ кунедон. Ҳозир ки бародаро ҳастам, мебинам, Дибоҷон, як сообщество кун, ки ҳамин 100-та лайка ҳамин рӯз пақапа ман кани кайф карда ба хоб кунам, пага сархезам, буром, як равам, кор кунам. 100-та лайка гири, тамом. Эфири як эфир карда будам, 124-та лайк гирифта буд Дибо. Худо хоҳад, ҳамин эфир 100-та лайк гира, конкрет намешавад. 15 минут 20-та лайк шуда боша. Кани, дӯсто, кто лайки не ставите, ставьте. Бародаро, инҷа Сомон якта омадааст, одами нав, дароед, қапе, сразу да почаш қапед, ки нагуреза. Админ одмо бисёр шудаам, барои ҳамин тез гап задосӣ. Ҳо, Наҷотбек, мефаҳмам, ки дӯстам кӣ мемонад сообщество гуфтосам, ҳамҷа ҳеч ке намегӯяд, мемонам. Сафаров касе омад, гӯё кани обуна шавед, дӯстон, мо ҳам меҳмон мешавем. Быстро читаешь, ну, быстро читаю, быстро говорю, что если быстро лайк ещё пойдёт, эх, вообще мешавад. Акай, майда майда шавқай мекунӣ, усто. Ҳозире ки дароид, якта видео мемонам. Агар лайк набоша, ягон чиз ба лайк монӣ, ҳамин ба нависед, иншоалло мекунам. Хен админ 67 сол гуфта мазоқ мекунӣ, қаҳр кардам. 87 солаш. Э, Аниса, гӯш кун, чо кардӣ ба ҳамаш соз дар кор, дар хона? Усто, ҳамин рӯзе ки мекунем, дароед, ҳамин вай бикунед. Муҳаммад Ёқуб омаданд, хуш омаданд, добро пожаловать, Муҳаммад Ёқуб. Хеле одами бузург, марҳамат кунед, дастгирӣ кунед. Мехонем, вах вах, акаш, вах вах, хоҳараш. Муҳаммад Ёқуба дарои дастгирӣ кунед. Як ҷо офтоб шиштагум, пиштум сӯхт. Аниса, як чиз мехай, майла, ба мегӯем та Аниса, ҳоли як гӯш шуд, мегӯем. Кор баём, кор ба кор чӣ хел рафтост, Аниса? Лайкҳоям монед, дӯстон, касе омад, лайка мона. Муҳаммад Ёқуб, лайка шатта кунед, дӯстам. Усто, фаҳмидед, усто? Вақте ки ман сухан кардам, суханама намемонам, ҳамту мекунам, усто, медонед ми? Так что, бародаро, инҷа Сафаров якта, ҳамин бародаро якдигарои дастгирӣ кунед, ҳама якдигари даро. Ҳамин ссылка мон ми, значит, вай бар ссылка и мондааст, ки дӯстӣ биёшавем. Оҳо, усто, табрик, табрик, гӯш кунед, сообщество як сообщество накардед. Ман шумои даромада таун карад ба холам рӯз ё ҳамин рӯз шудед, мондам камин. Раҳмат, усто, сообщество дона шудми. Ин фот, бародаро, ҳамаи дастгирӣ соз, раҳмат. Меҳрима, Меҳрима, соз, раҳмат мегӯяд. Кани, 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 якдигаре дастгирӣ кунем. Ман ҳозир худам сообщество ҳеч ки намон, лайк намондетон, лайкҳои монед, дизлайк гиред. Э, дизлайк мон, дастакош ҳамон худаш бояд оҳанӣ мешуд, ки дастакоша мезадам. Салом, марҳамат, эфир бидон, дӯстон, бародарон, хоҳарон. Интизор дастакҳои ҳамун дизлайкмона дорум, чӣ кор кунам, намедонам. Руслан, салом алайкум, дӯстам Руслан, чӣ хел дорӣ? Саломатиё хуб? Биде, як ҳафта хуй мешавад, баъд як ҳафта, баъд як ҳафта хуй мешавад. Руслан бародар, додам ключита, лайка мон, дӯстам. Ҳаминҷа каломаш дастакоша оҳанӣ карданам дар кор, ки салом додам, шоҳон чашмотун намебинанд. Меҳрима, лайка шатта кунед бо Аниса. Не ки 119 дил танҳо. Ҷумъаназар, дӯстам, хуш омадӣ, лайка монда, боло гузар, марҳамат, бародаро, приветствуем. Ҷумъаназар омад, добро пожаловать к нам. Дибо, бародар, савай мондӣ? Сорбон нашди, отписаться кунам. Бародаро, якдигари дастгирӣ кунед. Руслан бародар, чӣ ҳол дорӣ? Саломатиё хуб? Хоҷиго тинҷ, братҷон, зинда бошӣ, барои омадан, барои даст. Меҳрима, устодои ман каш баъди дуои вай гиред. Меҳрима, дуои меҳрима нагиред, коро безе мешавад. Меҳрима, дастакҳои дизлайк мона, ки ман вақте дошта мешиканам. 16, 17 нафар, бародаро, кани ҳамин хӯред, якдигаре дастгирӣ кунед. Эҳсан, салом алайкум, бародарҷон, хуш омадӣ, лайкамон, дӯсто. Ҳама мана ҳам стоп мекунем, медароем, мебинем, лайка касе намудай, монад. Боз як бори дигар раҳмати калом мегӯем, хуш омадан, раҳмат барои лайкотон, раҳмат барои омаданатон. Сари ману қадами ҳои шумо, хуш омадед, бародаро, раҳмат. Э, ман хел шерои дастгирӣ ман. Меҳрима, чӣ хел бо накрутка? Меҳрима, плейлистамон. Оҳо, бародаро, хушомадед ҳамаро мегӯем. Дар канали мо Ноза Бизнес Леди меояд. Нозаҷон, хуш омадӣ, саломат бошӣ. Боз боз якта сообщество мони, хоҳарак, хуб мешавад. Бародаро, Ноза яке бизнесментҳои ютубай, дар Ютуб каналҳои беҳтарина выбирать мекунад, савдоба мекунад, ҳама вақт дастгирӣ мекунад. Нозаро дастгирӣ кунед, дастгириҳои хуб мекунад. Ноза Бизнес Леди, добро пожаловать. Ноза ба гап нест, ай худаш, ай моҳичаш вообще гап не, моҳича ба гап нест. Ай Ноза якта сообщество кун. Бизнес Леди, Бизнес Леди зӯрай. Ноза. Срочно ҳозир видеои бизнес мондум, Шавқат. Гап нест, ман ҳама вақт даромада даромада гапҳои хуб менависам, бо мемонамда ика пас мебурам. Хай, як сообщество кун, як сообщество кун, Ноза. Як сообщество кун, хоҳари чақашу намонӣ, саломат бошӣ, акаи Шавқат. Э, ту ҳама вақт саломат бошӣ. Ба худо, бизнесҳои зӯр кушоидӣ. Ман рафта кадом вақт туба секретарь мешавам. Дига чо мекунем дига? Ноза? Дига падару модар хоҷагиҳо соз, Ноза. Бародаро, ҳама кадом одаме мехоҳад реклама кунад, канал мефурӯшад, канал мехарад, дар Ноза вай кунед. Просто маъруф, дӯстам, хуш омадӣ. Кани просто маъруф ногуфта сообществе, брат, монд уже точно. Ноза монд ҳозир ки ҳей эфир ба худ ҷаззас мезанад. Лайкҳое монед. Моҳича Ноза ҳоле кардил мешавад. Моҳичаи Ноза ҳоле крокодил мешавад. Косоюн бародар, хуш омадӣ. Дар боло гузар, лайка шатта кунед, дӯстон. Просто маъруф, бародарҷон, чӣ ту, саломатиё, хуш, хоҷагиҳо тинч, шери нар, бача оча, саломатиёт хуба. Косоён, ключа додум, дӯстам, ключ надодагам не, додум та, марҳамат кун, навис аст ключа. Бародаро, просто маъруф ганда дастгириҳои хуб мекунад. Просто маъруф дарои каш. Ман рафтам, интернет мемурад. Э, астағфирулло, гӯ, интернету ашта мемурад. Лайкҳоя монед. Просто маъруф, дӯстам, як мондам сообщество, баъд видео сообщество кун, акаи Шавқат. Видеои туро сообщество кунам, Ноза? Хуб шудааст. Як як жалоб дорум, залал надорам, Ноза. Як жалоб дорум, ҳабдум снимать мекунам. Баъди видео видеои ман гап нест, ман гӯш кун, видеои туро худо хоҳад дар имоҳо мепартом. Дар имоҳо поделиться мекунам, Ноза. Хоҳарам. Касаян, зинда бошед, лайкҳои моне. Просто маъруф, дӯстам, куҷо шудӣ, кани? Марҳамат кунед, якдигаре дастгирӣ кунед. Касе ба ключ ҳозире ки админ мебиёд, метиҳад, дизлайк монад, дасташ тоб гардаду дар даруни. Астағфирулло, астағфирулло, алҳамдулиллоҳ. Як гап мезанам, намезанам, акнун чо мекунем? Ҳар ки бо мо дӯст аст, ӯ бо Худо ҳам дӯст, ҳар ки бо мо душман аст, ӯ бо Худо ҳам душман аст. Бародаро, монетон, якдигаре дастгирӣ ҳам душман аст. Бародаро, лайка моне, лайка моне, раҳмат бароятон. Ноза бизнес леди, бародаро, бинед, омада ханда мекунад, ҳамду мегӯяд: акаи Шавқат, чока. Ноза, дига саломатиёт хуба? 1500 шудем, гуфтам ягон ту видео, ягон видео чен манам ба парто парт вай кунам. Қурған теҷе, салом алайкум, хуш омадӣ, Қурған, дар боло гузар, марҳамат, гӯй чоя рез бардум ба чои занам, мая мая мая. Хуш омадӣ, дӯстам, саломатӣ хуб? Кани як лайкҳои занетон, ки роҳат кунем. Ключ додум, бародаро, лайка монед, шабта кара. Ман душмандор набудам, ай куҷо душманом? Имомалӣ, 24-ум лайк, зинда бошӣ, хуш омадӣ, ака Имомалӣ. Муслим бародар, хуш омадӣ, марҳамат кун, лайкҳои монед, кани ҳамин лайк ҳамин буромда равад. Қурған, конкурс омад, конкурса чӣ омад? Э, Ноза, ман конкурс ба даромада, лайка мондум, ай худо. Ҳама ба лайк казане, дӯстон, мана ҳам стоп мекунем, медароем, мана ҳам ту ҳамин одами дизлайкмон сараш тавб гарда, лайкҳои монетон, манам як роҳат кунам. 20 нафар дар эфир, кани як чавай кунетон. Кани админ як реклама кас боша, 1500 мешавем. Як админ як реклама ман кун. Ма як ҳамин лайк пак мон, брат, реклама баъди як рӯз мекунам, марҳамат, гап нест. Бародаро, якдигаре дастгирӣ кунед, кани ҳамин ссылкаи касе хоҳад дарояд, бояд дастгирӣ кунедон, мешавад. Лайкҳое монед, бародарон, дӯстон, лайкҳое дариқ надоред, лайкҳое монед. Касе метавонад сообществое монад, ки эфир девона шавад, эфир девона шавад, манам девона шудасам. Зинда бошедон. Дар сайтҳо имрӯз бисёр одамои наванд, бисёр. Эм устод, салом алайкум, 25-ум лайк, зинда бошед, зинда бошед, бародаро. 20 нафар, кани як дароед, бинед, ки лайк намонда. Тавозуни ҳақиқат, куҷо шудӣ, бародарҷон, чо кардӣ, чӣ мондӣ? Кани як салом алейкум, кани, брат, настроениҳо ҷобаҷо шуд, братҷон. Э, Ноза, ба гап нест, касе метавонад, марҳамат кунад, дароду лайка шатта кунаду. Дарахши ситораҳо, салом алайкум, хуш омадӣ, дар боло гузар мама. Тавозу як давай мон, сообщество мраҷон. Сообщество монед дӯстон, сообщество монед, жилет накунед дар эфир. Кани одам Шавкат девона шуда, девона хона мебара. Брат, дӯсто, 20 нафар нахоб 28 та лайк намезане ки ҳамин 100 та лайк боша. Дӯстон, канал дӯстон 26 лайк зин дӯстон, дӯсти бародар маним бо одами нав бародаро ключа додам дӯстам, даро марҳамат кун. Кадом одам буд гирифт лайкаша, раҳмат, худо илоҳим ҳам вақт дар лабонатон ханда, дар хонатон тӯй бошад, дар ҳама вақт дастгири якдигар бошед дӯстон. Раҳмат барои ҳамотон. Кира ханат мебарад? Кира хона мебиёрам? Аниса чӣ гуфтоси? Бародаро, якдигаре дастгирӣ кунед, кани як сообществои зер кунед он бародаро, кани сообществои монед, лайкҳои монед, роҳат кунам. Як одами дига агар ҳамин вай мегирифт, як дуо мегуфтам ки анта саиди, анта мавлоно, ба ҳамин дӯстам чӣ мехоҳӣ? Ба ҳамин дӯстам соғ бошад, саломат бошад, ҳама вақт дар амони Худованд бошад, Худо нигаҳбонаш бошад, кадом нияте ки дорад, ҳам ба ҳамон нияташ расад. Худо ҳама вақт меҳрима хайр хоб бинас. Шербаши шерон мегӯяд меҳрима хоб. Як дуоҳои хуб мекунам, лайкҳои монед, ҳама вақт лайка монед, дароед дастгирӣ кунед. Салом Таҷикистон омад дӯстон, дароед дастгириш кунед. Хуш омадед, хуш омадед, хуш омадедон, ба ҳаматон раҳмат барои омаданотон, барои дастгириётон бародарон, ҳаматон ба раҳмат. Ключ надода бошам, бахшиш, имомали ҳозир мемонамад. Не, зинда бошӣ братҷон, кани таги 40 нафар ҳамин эфир ба ҳамин дилам ҷамъ карда, ба яксара монам хоб равам, ҳамин таги ягон бай ба. Ту нозанини духтар, борбарини духтар. Зинда бошед дӯстон. Ман Худо гӯям, Худо ёратон бошад. Муҳаммад хуш омадӣ, Муҳаммад дӯстам хуш омадӣ, дар боло гузар, лайка шарта карда зан дӯсти азиз. Админ ключ ключа додам дӯстам, лайкамон. Партеҷа сим лайк, зинда бошӣ дӯстам, марҳамат кун, лайкҳои монед дӯсто, лайкҳои дариғ надоред. Хуш омадед, боз хуш омадед мегӯем, сари ману қадамҳои шумо, зинда бошед. Намонди ку дизлайк мондааст, ҳамин сабо буда ки ҳамин дизлайкҳои кора набошанд. Бародаро хуш омадед, зинда бо ин мард мебошед. Бародаро ҳама бо нашед якдигар, ҳамин ссылка мон дӯст шавед, дӯст шавед, дӯст якдигар. Салом алайкум, алайкум салом, хуш келисиз дӯст, пожалуйста, лайк став. Қайсар, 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 если неправильно прочитал, ман видеои лайк коммент мондум, мара даром охири видеотон лайк мемонам, только честно. Бародаро, ман ин бародаро якдигарро дастгирӣ кунед. Спасибо, друг, спасибо, спасибо. Если лайк ставил, я, пожалуйста, заходи, ссылку вставляй. По-узбекски не знаю, только могу сказать хуб, хуш келибсиз. Бародаро зинда бошед, раҳмат барои омаданатон, барои дастгириятон. Кани як сообщество касе метавонад монад, кани лайка намондай, лайка монед, касе дизлайка мон гирад дӯсто, ман намехоҳам ки ягон кас душмани якдигар. Худованд дӯстонро дӯст медорад, бародаро, душманиро не. Якдигарро дастгирӣ кунед, илтимос, илтимос, кани як бироед, якдигарро дастгирӣ кунед, дастгирии якдигар пешравӣ. Барои омадан, барои дастгирӣ. Ман ҳозир касе ключ надодагам, метиҳам, дӯстон. Як дам тоқат кунедон. Ман гадои нози ширини туям. Аниса, чо кардӣ? Овоз куҷо шуд? Овоз мана омад, овоз омад, админ омад, қити овоз. Касе лайка бо гирифт, бо дизлайк мондем. Дизлайка намонедон, ки сарам девона мешавад, ба худо. Наврӯз, бародаро, якдигари дастгирӣ кунед. Аниса, ку чо кардӣ? Саломатиёт хуба, бародаро? Ҳозир ки бо дӯстам мебиёд, бо вай мемонад. Ҳамин дизлайкҳои гиретон, илтимос, илтимос. Сар дар мекунам, баъд ба сар ба дар мешум. Скорый помощь ҳозир ҳойгӯям азобай. Як шаба он ранҷе ки модар кашид, боду ҷаҳонаш натавон бар кашид. Оинаи рашк, хуш омадӣ, дӯстам. Кани, лайка зан, марҳамат кун, дар боло гузар. Оинаи рашк, чӣ ту саломатӣ хуб? Танҳоӣ жду. Бародаро, якдигари дастгирӣ кунед. Ключа додам, дӯстам Муҳаммад. Аниса, бишав, мешавам, мегӯ. Бародаро, якдигаре дастгирӣ кунед. Касе ссылкамон шавед, аввал гӯед як одама, баъд дига одам. Лайка мон. Оинаи рашк, ключа додам. Гап нест, брат. Абду, хуш омадӣ, дӯстам. Лайкамон, дӯстам Абдуҷон, як лайкамон роҳат кун. Оинаи рашк, ҳар дутон лайкамон монетон, дӯсто, роҳат кунам. Кани, хуш омадетон, хуш омадетон. Лайкҳои монетон, бародарон, илтимос. Се нафар омад, ҳоли дута лайк ай нашуда, наоборот. Кани, Абдуҷон, лайк мон, дӯстам. Ман ҳаминҷа, хай, ҳаминҷа бошӣ, раҳмат. Ту ба бес чорта гап гӯш кун. Кани, шерони ҷаҳон наъра зананд бар сари ман. Ваҳдат, дӯстам, хуш омадӣ, дар боло гузар, марҳамат. Кани, додам ключа, лайка мон, дӯсти азизам. Лайкҳои монед, дӯсто, лайкҳои дареғ надоред. Админа хурсанд кунед, кани. Надоред, админа хурсанд кунед, кани. Надоред, админа. Се нафар омад, ҳоли он кас гаш. Бародар, дӯстам, лайка мон, марҳамат кунед, якдигаре дастгирӣ кунед. Кани, раҳмат баротон, дӯстон. Дастони туро дидам, ба ҷои рафтам. Админ хурсанд кунед, шӯхӣ кунед, ки админ хандад. Лайкҳои монед. Ами Абду намоинаи раст. Ҷадид, салом алайкум, дӯстам, марҳамат, ключа гир, лайка мон, дӯстон, лайка монетон. Ҷадид, админ, бародар, ключ намети? Додам, брат, ключ додам, бахшиш, берун вай будам, надидагам нависаги. Лайка монед, дӯсто. Оинаи рашд, Абду, Ҷадид, бо ки буд? Ваҳдат, Ваҳдат, дӯстам, лайка мон. Лайкҳои монетон. Чор нафар бародаро омад, ду кас мон. Зинда бошед, бародаро. Кани, ду нафари дига, кани, монетон. Намонда бошед, касе намонда, лайка монед, дӯстон. Ҳам дизлайкҳои касе монда бошад. Э, саҳбо, гум шуда, гир. Ман дидосам, саҳбо, ту мунди хока. Э, ман дидам, ҳами оинаи қарқаш, ту мунди хока дизлайка ва ҳозир дарома. Э, гум шавиру. Бародаро, хуш омадед. Э, ҳамин дизлайкмонӣ зачем, ки издеваться кароса? Бародаро, лайка моне. Хай, намонедам, чӣ мегӯем? Монед, нағз. Марьям, ассалому алайкум, хуш омадед, марҳамат, дар боло гузаред, лайка шатта кунед. Ҳазор раҳмат барои омадан, барои дастгирӣ, зинда бошед. Раҳмат, 32-юм лайк. Ва инҷа ҳастанд дӯстое, ки бахилӣ карданд. Хай, майла. Кани, бародаро, Майрам омад, дастгирӣ кунед якдигара, илтимос. Куҷои модари касе лайк намондай, монад, баро, касе лайк намондоса, монад, ки мон, фақат ба шат, не ба чилик. Аниса сухан кароса, сухани Аниса инахо дареғ май кунедон. Канин, гапи Анисаам гӯш кунедон. Бародаро, якдигарро дастгирӣ кунед, якдигарро дастгирӣ кунед, илтимос. Дӯстиро ҷустуҷӯ дорем мо, дар амонӣ гуфтугӯ дорем мо. Дӯстон, якдигарро дӯстӣ кунед, дастгирӣ кунед. Ин усто дароятон, дастгирӣ кунедон, бародаро. Ин усто, ин усто, ин усто, як сообщество монед. Э, усто, брат, як сообщество нахо, шумоям ман пурсам, ногуфта бояд шумо монед. А эм усто, сообщество хуй шудааст, гиред, ох, сообщество партоед як бори ку. Шер нахо, майла, гап не, админ, шер нахо, майла. Имсо дастгирӣ кунем, меҳрубонон. Имсо як сообщество монед, лайкҳои монетон кунед. Кор накард, чӣ хел накард? Ҳой, мондагед ку, чи бояд кор кард? Ман ҳозир дидам, ки шумо бо сообщество мондагӣ. Тарбиятам мекунем, мехонам, мехонам, мехонам. Ман маюм ҳамон шудум 117, бародаро. Аниса, Аниса шудӣ, мегӯяд инфо. Маям амун, ман дар ӯ канала шудум, ссылка ш монди, барвақт шудагӣ. Ман дирӯз шуда будум. Руслан ссылка монда. Короче, дӯстон, канали отписаться мекунам, дили танҳо айтирам, айтирам. Мегӯяд ва отписаться мекунам. Ваҳдат намешавӣ, дили танҳо созӣ, Ваҳдат мегӯяд. Торговый комплекс 18, ин усто мегӯям, бародаро. Ваҳдат инда бишав, ҳама шаветон, дӯстон, якдигар башаветон, илтимос. Зачем вай мекун? Ин усто баро, маям хомон шудумата, мегӯяд Ваҳдат. Ин усто ҳаст ку, хай, майла, намонидам. Торговый меши ё не, мегӯям усто. Хай, намонид, майла, ҳеҷ мезанад. Тани сатон дар кор, ин усто бишаведон, баро, ин ссылка да бишед. Ваҳдат мегӯям, Ваҳдат меши, шукронаи Аллоҳ. Канали моро хабар гиред, мегӯяд торговый. Бародаро, каналаша хабар гиредон, торговый каналаш бедароедон, мана 17 шаветон. Ваҳдат мешавад, шукронаи Аллоҳ, дил танҳо мегӯяд. Дӯстон, канали хабар гиретон, оини рашт мегӯяд, оини рашт хабар гиретон, дӯстон. Торговый пати ҳайвон, пати ҳайвон, торговый паати ҳайвон. Чӣ ба дили танҳо, дили дина ҳамака қади намебара, дина ҳамака қадам намебарад. Чи вай, чӣ гуфт? Ҳайвони нависан, усто, усто, ҳайвони нависан, чӣ мегӯӣ? Э, админ ТВ Ҳамадон, салом, дӯстам, хуш омадӣ. Ҳамун лайка якта бизан, ки лайкеда. Э, админ, лаббай. Аниса, гӯшум да ту. Есть ключ, есть ключ, только лайк став. Дӯсти канал, бародаро, одами нав ман имрӯз ки омад шудем, дигар дӯст дароятон шаветон. Ключ есть 273, салом Таҷикистон, жду мегӯяд. 273, салом Тоҷикистон, жду мегӯяд. ТВ Ҳамадон, бародар, ключа додам. 411, дурахши ситораҳо, туям шав, жду, салом Таҷикистон мегӯем. Абначай намеброяд. Абанчӯй наш. Чӣ бе хеле усто, ягон гап шудаш ми? Дунёи ғарибон ссылка мондосад, дӯстот дароятон шаведаша. Чор кас дар кор манда дастгирӣ кунед, ҳама канали дастгирӣ мекунам манам хати. Бародаро, дунёи ғарибон мегӯяд, дарои дастгирӣ. Гӯши ман да шумо, чашмам шумо да мо. Аниса. ТВ Ҳамадон, дӯстам, лайка шатта зан, гуфтам, лайка намемонӣ, дӯстам, чӣ бехел мекунӣ? Оинаи раст чӣ хел гап занӣ шудум ба ман наву успеть намекунам, соз гап зан. Оинаи раст мегӯяд, соз гап зан, успеть намекунам, мешавам шудосам ҳама ба. Гапи соз занетон, якдигаре наранҷонед дар пишти як вая подписчик. Админ дӯсти канал нагӯ, нав шудум нашуд. Хай, акнун шавад дӯст канал, маям аму мегӯяд нашудум шав охи. Ман ин влюблёнам, одами нав влюблён, хуш омадӣ, бародар, бародаро шавед, да лайка мон, бародарам, лайка монед. Ҳамин кадом одаме ки дастакоши ман ягон ҳақорат диҳам, агар ҳам дизлайкҳое нагирад, ба ҳақораташ метиҳам. Торговый да шидем нашуд. Бародаро шавед, якдигаре дастгирӣ кунед. Торговый ин усто мегӯн шудам нашуд. Админ родной биша ба каналот. Шудам ду канал доштаги шудам, ду каналат ба шудам, дӯстам. Дили танҳо ссылка мон дода, 33-юм лайк, зинда бошӣ, бародар. Ман ҳаминҷа вай омад намон. ТВ Ҳамадон, лайка мон, дӯстам, лайка дариқ надор. Ду дизлайк мона дастакошо мешиканам оле. То чок ҳаминҷа админ, то чиқот ҳаминҷа. Ҳаминҷа барои ту шаб то саҳар ҳаминҷаам. Чӣ хел фаҳмидӣ, Аниса? Торговый, бародар, ҳаминҷа ин усто нашуда мегӯм, бишаед охи. Ай. Дӯстон, лайкҳои дариқ надоред, лайкҳои монед. То саҳар ҳаминҷаам, Аниса, қати худут. 18-ум торговый комплекс, торговый комплекс, дӯстам, чанд одам туро номерто синақ кани, ҳама ҳама да ҳаминҷа омада рафтосан. Ман кор ба охир гуфтам, дар дертар даром ҳаминҷа. Майла, кората бин. Ҳамин касе дизлайк монда гирад, дӯстон, ман ягон кас ба вай накардам. Хай, ҳамин касе ҳамин хел мекунад. Монам равим каналошо дизлайк монем. Гӯдам дизлайкҳо, хо гӯд, ман рафта я 10-та дизлайк монам, агар зори дизлайк бошад. Раҳмат барои омадан, барои дастгириётон, дӯстони азиз, ҳаматон ба раҳмат. Эй мусто, бародаро, дастгирӣ. Салом, 274 мегӯем, мусто, 125-ум, дили танҳо. Дӯсто, якдигаро шавед, влюблён, дили танҳо шудааст. Шава влюблён 156 шудум шаб мегӯяд, салом Тоҷикистон. Кадом мурғ мондоя ҳавае мегӯ, намедонам охи, ҳамин чи ки ба ман залал кардам? Кадомаш агар мурғо бисёр шудосам, мусто. Ман ҳамин хел медаром, ягон кас ҳамин корро намекунам. Ин қарор шуда инҷа, ин корро накунад, шарт нест. Торговый, дӯстам, ҳамин одамо шудосанд шав, илтимос, бародар, вай накун. Шуд то саҳара ҳаминҷа бошӣ, баъди соати 8 медаром эфир, то саҳар мебинем. Эсиён, Аниса, пага кор шӯхӣ кардам. Ту астағфируллоҳ нагӯ як бора ки. Аниса, ман пага кор. Чун Аниса қурбон, ман ба менависам та даимо. Агар инҷа дер биёй, шаб менависам даимо. Яки биё чарх зада нарафт, телефон ҳам ту мемонди, ядам ҳеҷ гап набуд. Бародаро, лайкҳои монед, касе мешавад шавед. Салом Таҷикистон, торговый манда шудӣ, шумо да шуд. Деви Ҳамадон мегӯяд, торговый ман ба шудӣ. Торговый комплекс 18-ум ман шудум. Дӯстон, якдигаре дастгирӣ кунед, накунед ин хел якдигаре хафа. Эха, боше, дертар медаромад чун майла, Аниса, интизор мешавад. Хуб, барояш вай мегӯяд, ки ин усто мегӯяд, ман торговый комплексда нашин. Торговый комплекс барои чӣ? Ту 17-18 солагӣ, медонӣ, ҳамин мардум шудосанд, нашудоси ҳафташ. Барои ҳамин бушав, дӯсти азизам. Агар нашавед, мардум намешаванд, дастгирӣ, пешравӣ намешавад ата. Рӯзона хоб мекунам, мегӯям, ҳавас карда, вай ини касе ғалтиф ҷуро. Инам ғалтиф, ини ки бародаро, якдигаре вай кунед. Э, мусо, як пробот кунед, мумкин шавад, як нам ту гиред. Ман ҳамин, ман нигоҳ кунед, ман ҳамин хел мешавам. Ҳамин ссылка, ман ҳамин новый запись якта кунед, партоед, кини вай кара. Э, мусо, як бинед, якам дар дига одам ҷамъ шавад. Хай, бо кинес кини торговый ком шудостам, ака, шав, дӯстам. Ман ҳамин мардуми шуди, номошона гир, хатяби вайшани дастгирии мо, пешравии шумо. Салом, Тоҷикистон. Ба худо, рост мегӯӣ, валлоҳ. Нашин дар торговый комплекс, оқибати хуб нест. Ман як гуфтам, бародаро, дидем, чӣ мегӯям? Охир накунед, шудостам, ака, шав. Сорбон, брат, не, 1000 рубл намешавад. Салом, Тоҷикистон, родной. Салом, Тоҷикистон. 275 шудам. Ваҳдат деловой мегӯ, шаваша. Дӯстон, ҳозир як пробот кунед. Устоҷон, раҳмат барои дастгириётон. Омад Нуриддин офисиал. Нуриддин, салом, хуш омадӣ. Лайка якта теписараш бизан, Нуриддин, як сабшистам. Ман мешиносам, Нуриддин Давлатов омад, бародаро. Хело канали хуб, 1200 влюблён мегӯяд, 1200. Бачаҳо, касе манда мешидай, ман успеть кардум. Ай сар хотиррасон кунед, меном успеть накардум, бародаро. Дӯст канал мегӯяд, ман нашудагӣ одамо гӯям, ман мешавамашона, успеть накардосам. Асар гӯяд, ҳама шуда так шав. Нуриддин, ключа додам, як сообщество намебини эфира. Алло, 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 аллот мегӯям, телефона бардор мегӯям. Дигар дастгирӣ кунед, он касе меша камин монад, ҳатман мешавам обуна. Айман ссылка бо ин хеле канал шудагӣ, бародаро, дароед, лайк монетон гуфтосад, мешавам, мешавад, ман гарантия медиҳам. Ҳозир якта вай кун, бара Нуриддин Давлатов, бародаро, дига каналҳоям дорад, дароед, мондам кубин. Ҳозир ки ин усто кани, як ссылка кани, ссылка, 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 ссылка. Ин усто куҷо шуд, бародаро? Ҳами мардуми як як ссылкатон кунед. Ин усто, як ссылкатон монед. Нуриддин Давлатов мегӯяд, бародаро, вай намешавад, дароед. Бо кадомаши мазги мазгаёбо мешудагӣ? Ин усто кани, як бинем. Э, раҳмати калон, ин усто бесад шаванд. Раҳмат, раҳмат, усто, раҳмати калон, ҳазор раҳмат. Ваҳдат кадасам нашудааст, ваҳдат кадес. Бародаро, ссылки касе ҳуй не, дароедтон, ссылкаҳои проверка кунедон, ки ки нашудааст, кунед. Ман инҷа бинем, канали каналта. Салом, Тоҷикистон, каналта ҳуй кун. Мана нигоҳ кунедон, каналҳои ҳуй набошад, дароедтон, проверка кунедон. Бародар, ман худам шудум, коммент мондум. Дароед, ай 30 секунд зиёдтар нигоҳ кунум видео, ки ютуб тени 3 рӯзда автоматически отписаться мекунад. Эҳсан мегӯяд, бародаро, Эҳсан дима коммента. Ваҳдат мегӯяд, сорбон, брат, э не, фикри гаштум, тамом, намефурӯшум, 1100 намешавад. Оинаи раҷ оли ҳамун вайми Ваҳдат мани деловой ба дароятон, дӯстон шаветон. Мана дӯстетон, канали Ваҳдат, мана ҳуй. Например, касе мешавад, намехоҳад каналаш ҳуй кунад, ҷӯро ягон гап нест, ай канал ҳуй монда. Торговый кени бинем, каналаш ҳуй ҳайми. Торговый каналта вайша вай кун. Настройка кун. Дунёи ғарибон, салом Тоҷикистон, салом Тоҷикистон, каналата ҳуй кун, бародар. Бародаро, каналҳои ҳуй кунедон, нағз мешавад. Се кас дизлайк мон, бародаро, илтимос, гиретон, гардетон, вай лайк кунедон. Ман бо тую, ту бо ман. Барои чи ай ман нашудостай? Торговый чи ай ту нашудостай? Дастгирӣ кунед ҳамин канали, дастгирӣ мекунам, бародаро. Админ лаба, устодҷон, ҳозир ягон чи хонда боше, вай карда боше, якдам тоқа мехонам. Исан дидам коммента. Мегӯянд, усто лаббай. Раҳмат, усто, барои вай каргетон, дастгирӣ каргетон. Ҳазор раҳмат, монде дидам. Усто, я ҳаминҷа даромада як хел одамои гуфтосам, бахшиш кард, нахонда бошам, мегӯм гапатона. Раҳмат, усто, барои дастгиритон. Бародаро, дароитон, устои дастгирӣ кунед. Оинаи даҳ шафти ҳаминҷа торговый. Ман мо ссылка ай нав мон башам хел нагуфта. Чӣ ба подписчикон намебуроянд соб? Айни ки ай шумо ми устод дароид вай кунед чӣ? Устод, дароед, ҳамин каналтон ҳуй кунед, устодҷон, здесь нет, гӯ ҳамина ҳуй кунед, устодҷон. Ҷои настройка дора главный каналтон, инҷа ба по имени Зангула аз шумо настройка аст. Ҳаве дароед, вай кунед, соз кунед, ҳамаш сад мешавад, хуб мешавад. ТЖК Индия, салом алайкум, 37-ум лайк, дӯсти азиз, шери на, раҳмат. Ман ҳамин хел биётон лайк монетон кунем, одми як кайф кунад да офтоб. Эм устод, дароед, ҳамун канала вай кунед, акоҷон, мин додарҷон, шумо бошед, ҳуй кунед, соз мешавад, да. Совмени друзей не будет, понимаете, как он дело? Если открытый канал, совмен нет, он заходит в любое время, проверяет. Если не верит, добро пожаловать, заходи. Сообщество не. Доргер. Сообщество намебурояд. Сообщество, а шумо чӣ ман буромад ку? Ман ҳозир нишон додам донаку. Ҳа, подписчикода намебурояд. Подписчико ба ки ба набуромадоса? Кани гӯед, ки ба ҳамин кани дарояд, ҳозир привет кунад, ҳамин канали шумо дарояд, бинад, ки ман ҳозир инҷа ба бародаро, ҳамин канали усто як дароед, ону гардетон, буроед, оману бинетон, ки ҳаминҷа сообщество мондагӣ намоё ҳаст меён не. Ваҳдат даро бо болои каналта нашида. Дароятон, дӯстон, касе каналотон вай боша, ой бошад, набошад, дай кунед. Лента намебурояд. Ленти ман ба буромад, устод, чӣ хел намебурояд? Лента ба буромад ҳозир ки. Лента ба буромад, усто, амам лента буромад, нигоҳ кунед, а. Лента бинед. Мана лента. Эм усто дидед, а. Автор эм усто. Лента буромад, чӣ намебурояд? Как положено бро. Шумо монди, нозиму ман инҷа буромадоса ҳамаш. Котов дома, салом алайкум, хуш омадед, дӯстам, марҳамат кун, лайкҳои зада бошед, зинда бошед, дӯстон. 39 та лайк, зинда бошед, ҳамин лайк бардоштосед, зинда бошед. Дига да админ бигӯ бошам, бародаро, ТЖК Индия ба шаветон дастгирӣ мекунад. Влюблён подписаться кардам, жду сомон гуфтоса, влюблён даро шавша. Готов дома с Иркой. Привет, как дела? Добро пожаловать. Ноз, охо, ба худо ноз 2000 омад. Ноз Мугамбо чӣ хела? Хоҳар Мугамбо созаш, Мугамбо якта буса кунад бача. Ноз чӣ хел, биё тапа кунем, ёд гирифтӣ? Бародаро, акай админ бо барои ман дар дига каналҳо подписаться мекунанд, нашудосам. Бародар, ҳамун каналта ҳуй кун, як бор номата гиранд, номошон сразу гир. Як класс башудӣ, ман шудам, гӯ рақамаша навис, ҳозир мешавам, бародаро. Торговый Нуриддин, админ мана марҳамат, ключа гир додамата, Нуриддин, лайкамон як ва ака Иброҳим, хуш омадӣ, браҷон. Подписаться кунанд. Як хел одамо рақам, як хел одамо рақам доранд, гӯедон. Иброҳим, ключа додам, бародаро, бо болға додам, бо дандони ягон кас нашиканед, лайка монед. Ноза Мугамбо, чӣ хелай, Мугамбо? Мугамбо, афташ хоб ту даромадӣ. Садқа буса кунад ва як Ноза дигар саломатиҳо хуб. Ноз, якта сообществомо сомон шудосам, мегӯяд, бародаро, шаветон, садқаи бусар кунад. 86 сомон ки оинаи рашт шудааст. Сомон бишав, сомон дар инҷа боши. 752 ки шуда сомон. Ду лимон, марҳамат, хуш омадӣ. Дӯстон, лайкҳое монед, лайкҳое монед. Э, мустоба, шаветон, бародар. Сомон оинаи рашт шудааст, шав. Нағз, шумо нағз мекард, нағз, раҳмат. Сообщество кардам, зинда бошед. Нуриддин, бародаро, дароятон, шаветон. Нуриддин дастгириё мекунад. Ин рашт шаветон. Сомон окей гуфтосам, мешавам, мегӯяд. Шудан гиред, як дигар ба як кас бошед, номи як касе гиред, шавад. Сомон бишав, мешавам. Оине Иброҳим мегӯяд, сомон бишав, мешавам. Сози соз, раҳмат, бараҷон. Влюблён намеши, отписаться мекунам, та мегӯям. Влюблён мешавад, дӯстон, влюблён ман медонам, ки мешавад. Талант ТВ, салом алайкум, хуш омадед, лайка монед. Чор нафар омад, як лайк зиёд шуд. Кани, лайка шатта кунед, дӯсто. Оинаи рашт бишава. Ака Иброҳим, саломатӣ худ. Админ, мара бихон. Гап нест, мехонам. Куҷо бинависӣ, ки Нуриддин? Ҳоло ягон чи нанависӣ, ки акнун менависӣ, навис. Ноза, якта сообществомо. Нуриддин кани, Нуриддина, бародаро, дастгирӣ кунедтон, илтимос. Оинаи рашт ман шудум, ждать дорум, торговый мегӯяд. Теҷик Индия, бародар, иқи гула монде бише, рақам бигӯед, бародар. Ин хел ссылка навай накун, бараҷон, залал дорад бисёраш. Нуриддин мегӯяд, касоне ки мешаванд, коммент мемонанд, ҳатман мешавам обуна. Айман ссылка намедарояд, бародаро, ссылка ба даромадан наметавонам, мегӯяд Нуриддин. Чӣ хеле проблеме ваяш пайдо шуда, ки дарои, лайка монед. Сомон 78, 87 шудум, мегӯяд Иброҳим Каримов, бишав. Теҷе ман шудум, ждать дорум. Эмисо Таҷик Индия, 249 эмисо гуфтосанд. Касе шавад, мешавам, мегӯяд. Сомон 87 гуфт. Насим ТВ, дӯстам, хуш омадӣ, марҳамат. 41-ум лайка мондед, зинда бошед. Касе, бародаро, лайк намонад, дарояд, ҳамин лайка монад, илтимос. Дӯстон, якдигара дастгирӣ кунед, илтимос. Таҷик Индия, вай ссылкаито удалить кун. Нуриддин Давлатов мегӯяд, ҷӯро, ман даромадан наметавонам. Дароед, шавед, лайк каме монед, бо ба дига канал ош мешавад. Дорогие друзья, не забывайте лайки ставить. Добро пожаловать на мой канал. Я рад вас видеть. Шарту ҷӯра, салом алайкум, хуш омадед. Лайкҳое монед, дӯсто, лайкҳое монед, лайкҳое монед, лайка дариғ надоред. Ключте ключ додам. Ака Иброҳим, ссылка мондосам, бародаро, дароед. Иброҳим хело каналҳои хуб, чизҳои вай, дастгириҳои хуб мекунад. Ака Иброҳим, ягон бо як сообщество парто, браҷон, агар бемалол бошад. Дӯсто, лайка монед. Шарту, лайка мон, лайка дариғ надор. Насим ТВ, бародаро, ссылка мондоса, шаведаша. Инҷа Ваҳдат, ТЖК Индия, 253 ман шудам, мегӯяд. Ваҳдат бишав. Индия мегӯяд, ки 412 шудам. Инфо дунёи ғарибон мегӯяд, касе шуд, раҳмат, ҳоле дастгириш мекунам баъд эфир қатъи дига каналом, ки яке отказ кунед, марам отказ мекунам, мегӯяд. Дӯстон, якдигаре дастгирӣ кунед, илтимос. Ссылкаҳо я удалить кунед. Иброҳим мегӯяд, торговый комплекс 20 шудум, ака. Торговый комплекс диди, ман мардум шудосан, шав. Талант ТВ, манда шудагӣ, мегӯяд. Бародаро, якдигаре дастгирӣ кунед, илтимос. Нуриддин Давлатов мегӯяд, ки ман ба касе шавад, ман мешавам. Шаҳртуз, лайка намондӣ? Шаҳртуз, лайка намондӣ? Бародаро, лайка монед, ам лайка дареғ надоред, якдигаре дастгирӣ кунед, хелеҳо хуб мешавад. Насим ТВ мегӯяд, 20 канал дастгирӣ мекунам. Дӯстон, шавед, дастгирӣ мекунам, дастгирӣ кунедон, бародаро, дастгирӣ кунед. Касе лайк намонда, даро лайк занед, зиёд шуда баравар лайкаро. Гуфтам ки агар ҳами ту дар ба сар кунам. Ака Иброҳим, бародарҷон, якта сообщество кун, бараҷон. Бародаро, ҳамин ака Иброҳимам дароед, бисёр канал дорад. Шаҳртуз Тимшоҳ, бародар, хуш омадед, дӯстам, да боло гузар, лайка як шарта бизан, дӯстам, лайка зан, лайка дариғ надоред. Шаҳртуз, лайкамон, Шаҳртуз, ссылка мондо, дастгирӣ кунедон, дӯстон. Гуфтам ки ғами ту ва нола ба сар кунам. Лайкҳои дариғ надорем. Насим ТВ 20 канал мешам, мегӯяд. Кадом одам лайк жалко бошад, намонад, дӯстон, не ки лайк ба худам жалкагӣ надорам. Лайки эфира монетон. Ба худо гап. Бародаро, маним ин сои дам дастгирӣ кунед, илтимос. Шартузу ки ҳозир омадетон? Шартузу Тимшоҳ, Тимшоҳ, дӯстам, пожалуйста, лайк став, не забудь лайк ставить. Инфо ба фикрам тоҷики, ман гуфтам будум, ки ту ҳастӣ ё издеваться медарум. Бародаро, шавед, якдигаре дастгирӣ кунед, лайкҳои монетон. Шарту дӯстам, лайка мон. Ака Иброҳим, як сообщество кун, якдигар ба шавед, ин хел накунед, дӯстон. Нахо як подписчика шумо вай боша, дариқ бошад, дароед канали ака Иброҳим, дастгирӣ кунед. Дастгириҳои хуб мекунад Иброҳим. Ин усто бишавед. Инфо 415 шудум бо зангулаш. Марьям мегӯяд, инфо Марьям мегӯяд, ин то Рашт ТВ, ман барвақт шудагиум, дӯст канал мегӯяд. Замзам, салом алайкум, хуш омадед, марҳамат, да боло гузаред, лайка занед, дӯстон, лайка монед, лайка дариғ надоред. Замзам, лайка мон, дӯстам, калита додамата. Хай, пурсидумта. Шаҳртуз мегӯяд, хай, пурсидум. Охи ҳеҷ гап не, пурсидан айб нест аз дӯстон. Ягон чиза пурсида бошед, гап нест, ягон гап назанед. Нтж дӯстам, хуш келибсиз, пожалуйста, дуруд барои ту, боло гузар, лайка монетон, дӯстон. Касе лайк намонда бошад, монед, одам зиёд шавад, илтимос, дӯстон. Косансой бишавед, бародари дӯст, канал бишавед, Шаҳртуз ба дароед, шавед. Мана, марҳамат карда, аялаб даромада шудан гиред якдигар ба. Шаҳртуз ба дароед, шавед, дӯстон. 43-юм лайк, зинда бошӣ. Ключата додам. Майрам ба дароед, шавед, дӯстон. Майрам, ссылки канала мемонде, хуб мешуд. Ссылки канала монетон, дӯстон, ссылкаҳои канала монетон, эфири ба одамон нараванд, илтимос. Акаи Нуриддин вай куҷо шуд? Нуриддин куҷо шуд? Иброҳим Каримов, брат, намондед ята сообщество, бра. Баҳром, 43-юм лайкат ба раҳмат, браҷон, хуш омадӣ, да боло гузар, раҳмат барои омадана, барои дастгирӣ. 43-юм лайк, раҳмат барои 43-юм лайк, зинда бошед ҳамотон. 11 нафар якдигаре дастгирӣ кунед, номи як каса гиред, як кас бошед. Мегӯяд, косансои 234 шудам, бишав, мегӯяд, дӯст канал. Салом ҳамада, Баҳром мегӯяд. Торговый комплекс шудум, мегӯяд Шаҳртуз ТВ. Як бор марам нишон тед, админ, ссылки канала мондана. Инфо, ссылки канала мондан. Ҳамун канал медарои, канал се нуқта манем кунҷ ҳаст, мезани поделиться, поделиться, коп ссылка кард, тамом. Ҳам туисту хай як медаром, леки ба худо дар ин эфир даромада одамо чизошон. Бародарои, якдигар бишед. Мана, Инфо, гӯш кун, дӯстам. Мана, диди, ҳамин канал, главный канал, инҷа сета точка, ҳамин се точка мезани, поделиться мебарад, поделиться меби, коп ссылка мекунӣ, коп ссылка мекунӣ, мебиёри, ба ҷои сообщение вставить мекунӣ, тамом, дӯстам. Ягон қайнигӣ надорад, дӯстон. Лайкҳои монед, дӯстон, лайкҳои дариғ надоред, лайка монед. Хушомад, касе омад, бародаро. Додам ключ, ҳаматон ҳаст, нагӯедон бе ключ нестед. Ягонтатон ключа додагиам. Дароед, якдигарро дастгирӣ фақат кунед, тамом, дӯсто. Дастгирӣ кунедон, ҳамаш сад мешавад. Дастгирӣ кунед, якдигарро бинед, хабар гиред, анами хеле хуб мешавад. Ҳамин касе лайк монд, коммент монд, бародаро, дароед, шумоям ответе кам вақте ки мемонад, як гап мезанад. Таомҳои балаззат, хуш омадед, марҳамат, да боло гузаред, кани як лайк шарта кунед, ключа қапед. Таомҳои дароитон дастгирӣ, тамом. Шо 721 биша, мегӯяд Инфо. Ключ биги, ключа биги. Чӣ ба Замзам ключ мо нестад оле. Дӯст, канал ман тува даст шудум давно, бародар Косансой, мегӯяд. Шав, Инфо, манда ҳастӣ? Инфо, ман ба ҳастем. Хушбахт бошед, раҳмат. Шумоям раҳмат барои омадан, барои лайк монатон, лайкҳои монетон. Агар он турки шерозӣ ба даст орад дили моро, ба холи ҳиндиаш бахшад. Ягон ҷо, бародаро, ягон каса ғайбатам накунед, ваям накунед, якдигарро даст дилаша наранҷонед. Насим, ҳастам, шерака. Дӯстон, канали 118 бо зангола шудам, дӯстканал шудам, мегӯяд Баҳром. Бародаро, дароед, касансой шудум, ждать торговый комплекс, мегӯяд. Ана михел як кас, як кас ба торговый шав, номошона гир, мардум шаванд. Мана, 21 шуди, диди охи. Як кас, ним кас ба шудан гир, як одам бишава, гӯяд ки шудам. Замзам бишед, ман шудум. Замзам бишава, мегӯяд, ман шудум. Ҳами Замзам рафт, куҷо шуд? Замзам куҷо шуд? Замзам, ҳами Замзам, ба худам ҳастам, нестам, намедонам. Ба худам Замзам ёфтанам дар кор, диданам дар кор. Замзам ссылка мондаи, ман кани як бинам, худам ҳастам. Э, эм усто, ай эм усто, эм усто бузагед, ман ҳастам. Торговый 21 шудум, бишава, мега. Бародаро, шавед, якдигарро дастгирӣ кунед, илтимос. Чанд шуд, мегӯяд. Касе шавад, манам мешавам, рақамаша нависад, мегӯяд. Бародаро, ҳар чӣ ёфтем, аз дӯстҳо ёфтем. Бародаро, дӯстӣ ҳамавақт мо пешравӣ мост. Дӯстӣ кунед якдигар ба, илтимос. Админ, кун мара я бин. Инфо, тура бинам ҳозир, ки ссылки канал мондими, ссылки каналта мон, кани бинам. Чиша бинам? Просто ҳам ту бинаматами. Инфо, мана, дӯстам. Замзам, Замзам, ссылка даромадам, дига касан баромада шуда. Замзам, ссылки эм усто. Бародаро, дарои шавед Замзам ба эм усто. Ин кас дига каналаш омода шудосан, дастгирӣ кардосан шумона. Шумо ҳамин канал даромада шавед. Маъни гапашон. Раҳмабад, раҳмат. Ҳеҷ гап нест, дӯстам. Дароед, якдигарро дастгирӣ кунед, кани якдигарро дастгирӣ кунед. Торговый комплекс шавед, торговый комплекс шавед, мегӯем. Таомҳои балазза, торговый ман ҳастам. Инфо мегӯяд: ку дӯсти азиз хабар кунад модарама, дар болини бемор бигирад сарама. Дӯстон, якдигарро, илтимос, дастгирӣ кунед, илтимос. Таомҳои балаззат ман ҳастам, Насим мегӯяд. Насим, ҳо, ҳастӣ. Бародаро, дароед, якдигаре дастгирӣ кунед, илтимос. Насим, ман ҳо ҳастӣ мегӯяд таомҳои балаззат. Бародаро, якдигаре дастгирӣ кунед, илтимос, хоҳиш. Кунуси азиз хабар кунад модарама. Бародар Насимҷон, ман ссылка отон удалить кардан гирифтам. Бародаро, ссылка отон я удалить кунед, илтимос. Зря нашинем, як соат ёбем. Касе лайк намонда бошад, лайка монад. Кани, ки ба шудосаш? Анор, анор, биё ба болинам, шабнам гулинор, биё ба болинам, ҳар шому саҳар хонда медорам. Анор, анор, биё ба болинам. Ту дигар ба пешвозам дами дар намебароӣ, ту дигар ба лаҳҷаи худ пеши ман наме. Насим, 709 усто мегӯй, шунамада. Замзам, то есть ба дигар каналшо омода дастгирӣ кардосам. Бародаро, дидосето, ин усто анами бародаро ба дигар канал омода дастгирӣ кардосам. Дӯстон, канали ман шудум, ждать дорам, торговый ман шудум, ждать дорам. Ку ҳамин ки лайка намонда, як хабар гиред, дӯсто. Ҳамиҷо буда, кисе намонда боша, монад, дӯстон. Дурахши ситораҳо ссылка мондосам. Дигаре дастгирӣ кунед, илтимос. Ку, кани, модари ҷонҷои ту бар ман ки модар меш. Музик ТВ ждать дорум мегӯям. Музик ТВ мегӯяд, таомҳо манда шудагӣ давно. Шарту шудум то от усто Замзам. Шарту усто эм усто шудосан шуда навои. Дӯсти канал ссылка, бародаро, дӯстетон, ин усто ба дигаи каналаш омада, одамои дастгирӣ кардоса. Ҳамин хел шави, дастгирӣ кунед якдигара. Ҳозир дӯст ку мебиём, якдигари дастгирӣ кунед, илтимос. Омадам, канин, гап занетон. Ҳарф қа қандил гуфтам, яшини чи калида болои дар гир кушодя. Дасту панҷат ки ҳамкор. Бародаро, дастгирӣ кунед. Насим 23 мегӯяд, Насим 23 нависоза, намедонам ки Насим. Фаҳмидум, ман обуна шудагим шумода. Музик ТВ. Дастгирӣ кунед якдигари, илтимос, ба зангӯлаш. Кисе лайк намонда мемонад, дӯсто. Ҳамин кӣ бошад, усто? Ҳамин нафаҳмидам, зиқ кардиам, сел дизлайк мон. Ҳақораташ тиям, чием се дизлайк монад? Реп теҷе биша мешам, тарқамша бинавис, мегӯяд Баҳром. Торговый окей навист. Бародаро, якдигара дастгирӣ кунед, кунӣ як камтар одам ҷамъ шад, як вай кунед. Ҳо гӯед, кунӣ як лайкҳои монед, одам ҷамъ шад, ягон кас ягон ҷо ягон вай дошта бошад, ватсапо партояд, гӯед бетон, бародаро, эфир гӯяд. Дӯстиро ҷустуҷӯ дорем мода. Вай аввай дасташ чӣ хел мардак мерасад? Хуш омада. Об оварӣ? О, гуфтам, ки як драйв гирифта биём. Рӯз шо ба дурӯғгӯӣ туя. Хуш омадед. Мусиқ 145 м усто мегӯям, мусиқ. Мусиқ мегӯяд 667, Баҳром жду. Торговый 24 шудум мегӯяд. Окей, торговый мегӯяд. Чо мекунӣ? Пересия. Дига набудем ба ҳамин. Надоштем ҳамин вақт. Чиркин бучи? Ман омадам, фақат гӯш мекунам. Як як ман пурсида ист. Ой ҷони ман, хуш омадӣ, меҳмони ман, хуш омадӣ. Дили ғамдида. Салом алайкум. Марҳамат, да боло гузаред, лайка монед. Торговый 25 шудам, жду. Ҳам ҳамун чашми дар кунуш низ мондагира. Ҳам ба худои хай, майла, чӣ мегӯям? Мунис мусис 146 бо зангӯла шуду, мусиқ мегӯяд Баҳром. Салом. Салом алейк додум, ключа додум, лайка мон, дили ғамдида. Админ ключ додам, дили ғамдида, подписаться кун мекунам, мегӯям. Бародаро, дастгирӣ кунедон, илтимос, мегӯяд. Дили ғамдида, лайка мон. Лайка дареғ надор, лайка мон, ки лайк бурояд. Замзам ссылка мондоса, замзами усто, бародаро, дароятон, дастгирӣ кунедтон. Касе мешавад коммент монанд, ман ҳатман мешавам. Дили ғамдида, ҳам лайка назари, як шарта ки одам бинад, ягон каси дига бо дарояд. Бачаҳо, куҷо дидӣ? Замзам зам ҳастам, дурахши соро, замзами зам ҳастам. Дили ғамдида, подписаться кун мекунам, мегӯяд. Дили ғамдида, лайка дареғ надор, лайка мон. Апаи бодари бародари. Тӯрпӣ? Куҷо рафтӣ? Ман омадам, нести, ҳайрат мондам. Куҷо рафтӣ? Туни ҳамо об бо мӯпӯр резонда набартоид наб. Каси чи ягон чи? Намедонам. Дили ғамдида, подписаться кун мекунам, мегӯяд. Бародаро, якдигаре подписаться кунед, якдигаре дастгирӣ кунед. 46-ум лайк, зинда бошед. Замзам шудум, жду, дили ғамдида. Муниса, куҷо шудӣ? Муниса, билета гирифтӣ? Билети тарафи Москвара. Агар он турки шерозӣ ба даст орад дили моро. Дили ғамдида шудум шав мегӯм тамомҳои балазам. Дили ғамдида манда ҳеҷ ки нашудай, боз заратон кунум, камин монед ҳаматонда мешавам мужиквор. Дили ғамдида мегӯяд, ман мужиквор мешавам, ҳаматон камин монедон. НТ жду, НТЖ уз жду мегӯяд. Дили ғам дида мегӯяд, ки Баҳор ТВ бишавем. Чиз рахши ситораҳо ждать дорад. Дастгирӣ кунед, дӯсто, ҳамин як вай кунед якдигара ба не, ҳоле нагирифтам, ҳоле корат бисёр шавад, ба мерам. Корот бисёр, коро бисёр шуд. Имрӯз ссылка мондосам, бародаро, дароед, касе нест дар имрӯз шава. Ту кай мана плейлист ҳамин рӯз се бор оби гарм об озӣ мекарда буромадам, ба хо ҳаво ҳамин хел гарм, ки то тавос цепина. На тоқати гармию, на тоқати хунукеш мегӯ, ҳамин хел будааст. Я дили ғамдида жду, раб теҷа офисар мегӯяд, жду. Дили ғамдида 342 шудум. Бародаро, ссылки каналамони ҳастам, Баҳром мегӯям, имрӯзто бишен, рақам нависетон, мегӯ дили ғамдида. О, дили ғамдида, ин ссылки каналта мо гӯя, бишетон, рақам нависетон, шаванд одамо. Ҳастам, Баҳром. Замзам жду, интеҷ уз мегӯяд, Замзам жду. Баҳром ҳастам манда. Баҳром усто набоша, усто мегӯям, ту ман ба ҳастӣ. Дар лаб тарона, дарё равона. Бародаро, 341, раб теҷ офисал мегӯяд. Аниса, чо кардӣ? Э марди, бишер, рақами нависе, ками монед, ман ҳам гум мешавам. Бародар, ҳозир ҳамин ҷо бурод, камин монад, эфира мебиёд, гум мекунад. Хай, ҳамин шуд, рақамата нависад. Ҳамин одаме ки буромад эфир, агар эфири ман ту сиё ягон кас сообщество мондего, через сообщество вай набиёд, агар эфир меравад. Фақат барои ҳамин шави рақами нависед. Дили ғамдида, ссылка Мусиқ ТВ мегӯяд, дили ғам Баҳром ТВ биша обуна, дили ғамдида мегӯяд. Ғарибон ТВ, салом алайкум, дӯстам, хушомадӣ, марҳамат. Админ, сообщество мон, охир видеома видеои мондан наметавонам, дӯстам, жалоб дорам, пурсам, якта лайк мон кунӣ, ҳаминҷа гӯштор. Ба худо наметавонам, касе мешавад, камин монад, ҳатман мешавам обуна. Ай ман ссылка намебарод, ман ссылка ба вай намешавад, гуфтоса. Ҷон Ҷонибек, салом, дӯстам, хуш омадӣ, як сообщество мон эфира. Вай лайка монетон, дӯстон. Бародар, ман видео намеонам, ман вай дорам. Ас муз, салом алайкум, хуш омадӣ, дӯстам. Лайкҳои монед, чор нафар омад, кани лайка зани, роҳат кунӣ. Ба худо жалоб дорам, ман ҳаминҷо одамои ба фаҳма пурс, ки ҳамин бародар жалоб дорад, намемонад каналата. Хай, гӯи баъдтар мемонам, имрӯз не. Админ, нишон битеша, чӣ хел эфир ёфтам, кира нишон диҳам? Хабиб Тағоев, салом алайкум, дӯстам, хуш омадӣ. Бародаро, панҷ нафар омад, лайкҳои мони, лайки эфир бодами чилава детон, дароитон, ҳамҷои занетон, бародаро, зиёд шудан гирад. Оҳ, оҳо, Хабиб, салом. Бародаро, якдигари дастгирӣ кунед, лайкҳои монед, ҳама ба додам, дароед, касе сообщество метавонад монад, сообщество монад, одамо биён, кани як шинем, чорта чахчах кунем, кани якдигар ба дастгирӣ кунем. Бахтовар, зинда бошӣ, Бахтовар, дӯстам. Бахтовар Давлатов, зинда бошӣ. Ҷони ҷон, як сообщество мо эфири, дӯстам. Лайк кӣ намонд, бародаро? Ягон кас, чор панҷ нафар омад, ягон кас лайк намонд. Дароед, лайк моне, лайк шумо жалко, ҳамин 47 ҳам ту истода. Дили ғамдида 341 жду, раб теҷи офисиал мегӯяд. Э, ки дига дили ғамдида иқа гуфтам, та нашави бароям. Таомои балаза мегӯяд, нашави буроям, дили ғамдида. Баҳром ТВ биша обуна, камин мон. Лайк чор нафар омад, бародаро, як одам лайк мон. Кани се лайки мин, чор лайки дига ҳоле нест. Монетон, дӯстон. Ҳабиб Ҳабиб, лайк ста, бародар, як лайк монед, бародаро, як лайк монед, бародаро. Ғаюр Медиа, салом алайкум, хуш омадед, дӯстам, марҳамат, дар боло гузар. Лайка дареғ надоре, лайкҳое монед, дӯсто. Раб теҷи, обуна бишав, коммент мон. Дил ғамдида мегӯяд, гамидан баша мешам. Ғарибон ТВ, бародар, капа фаҳмиди, брат, бо хафа наши, жалобам гум шавад. Бародаро, лайка монед, касе лайк намонда, монед, дӯсто. Дизлайк мон намонедон, дизлайк чӣ мемонед? Ғариб ТВ, Ғаюр боша. Дизлайк кадоматон ба хелӣ кардам, гӯед, гап занед. Ки марда, ки ҳамо одам гап зана, ки ман ки ба хелӣ кардам, ки чорум дизлайкамон. Мард боши, гап зан охи. Э, кадом омада даром, не ки ҳама одама меёбам. Кадом рӯзе ки ман ҳами ҳозир одам омад, чор омада, чор одам ҳами як дизлайка мондед. Ҳами чор одама ман даромада дизлайк шапа кунам ин видеоша. Ин хел намешавад, дӯсто. Чӣ хел каросем я дигаре дастгирӣ? Турахши соро мегӯяд, ҳамин рӯз эфирда ҳама умни зора зора мекунанд, худе ки қарздор бошем, беҳтараш ягон соат дам гирем. Бародаро, шуда одами шавед, лайка монед. Ош тайёр мешавад, ош хӯред, биёед. Майла, Ниса, раҳмат. Ғарибон ТВ, мешем. Хай, ҳамун дизлайка чӣ мемонӣ, лайка намемонӣ? Гап зан охи. Ки ҳама одам гап зана, ман ба гап зана, ман гап ҷавоб метиҳам. Ша чандта дизлайк дар кора, ман медаром, мемонам ша дар каналаш. Мардонавор гап зана, мард боша, пишти беса дизлайк намона, гап зана. Мана, марҳамат. Ин мусто ман шудум, ҳама ба медаром, дастгирӣ мекунам, лайк мемонам, бо мебиёд, дизлайк мемонад. Хай, нафорада, агар дидосид, эфир набиёд. Дили ғамдида биша, ки отписаться мекунам. Дили ғамдида биша, ки отписаться мекунам. Дили ғамшида, хай, гуфтан номрата гуфтоса бошан шаб охи. Интеҷи, раҳмат то охира. Бародаро, шавед, одама вай накунед охи. Омадед, на маъқул не, эфир ба набиёд, дизлайк намон. Мурғ бисёр охи. Ҳама одам огар гӯяд, ки ҳозир ҳаққора надодо солеми админ биё, ҳамин чиза гирам. Га лайк намонди, гап нест, усто, лайк намонди ку, чӣ вай каросӣ? Аз Мусиқи студия, бародаро, дарои аз Мусиқи студия шаветон, дастгирӣ кунед, я дигаре дастгирӣ кунед. Мебиёй, гуфта мешини, ссылка монедон, мебиёд, настроение мегирад. Ки лайк намондааст, монад, дӯстон, настроение вайрон мекунад. Баъд чӣ гӯям ман, усто? Ман мегӯяд, ки хон, инои гап зан охи. Ино чӣ хел, инои хон, ино ман намехоҳам ин корҳоро мекунам. Ба худо, ман ягон кас ба ин чиз нам оли дизлайк намондагам. Гириф ҳамун як одам касе боша. Раҳмат, бародар, барои фаҳмидат, бародар, раҳмат, бародари, апаи, хоҳари, касе будам, он чорум мондагия, раҳмат. Намо ҳамун лайкатои не, ки ҳамун корро накун. Лайк зори лайк намешавам, гире вай накун. Дӯстон, меша ё не? Ғаюр плюс мегӯяд, Ғаюр плюс мегӯяд, ссылка партоедон, Ғаюр, ссылка монедон. Дӯстон, раҳмат. Ҳамон одаме ки мефаҳмад ҳамин кор ба, раҳмат, гирад. Барои ҳамин ҳаққорат накунем. Зачем як ҳаққорат, як гапу як гапи гӯянда? Рост мегӯӣ, ҳамин рӯз айман 10 кас гирехт. Ин хел мурғӣ бисёр шуданд, ки ҳозир ҳо ҳамин. Зачем ман медаром, ҳамин одама як лайк мемонам, коммент намонам. Любой одаме ки дидам, ки ҳамту медаром, лентин ба 10 кас, 12 кас чиз мондагӣ, 10 кас, 12 кас лайк мемонам, буромад. Хай, коммент намемонам, ки вақт надорам. Рӯзе одам баъд як ҳафта як бор мебинам, ки бо партода медаром, бо як комменташа мемонам. Пӯло, э, пӯло, пӯло, ин чиркин шудосадаро гиретон. Ина лайк намондими, одамо ғам натиҳед. Дунёи шудам. Ё бародар, дастгирӣ кунедон, 200 шавам. Раб теҷа офисал мегӯяд, бародар, гир, дастгирӣ кунедон. Ба худо, ин ҳамин субай ғалтитоз, прости, вай футболка ғалтифтагӣ, ин ҳар ин ту не гир, бад намешавам. Ин як гиртан неки кардам, наметавонам, баъди кунӣ, накунӣ. Некӣ кардан наметавонӣ, бадӣ накун. Рост, устоҷон, ҳамин касе наметавонед, накунед. Мо медароем, майла, як лайк, як коммент, вақт ёбем, мемонем. Лайка ҳама вақт мемонем. Як даромадан, як ҳафта ягон кас бина даром, медаром. Панҷта мешите лайк дора, вай дорад, обязательно як каме менисам, ҳамон видеоҳошо полный лайк мемонам. Ҳамин хел характер дорам. Хел бародарон, накунед хел. Як бор бед дӯст шавем. Ба худо нум километр. Салом алайкум, дӯстам, хуш омадӣ. Мондум лайк, дӯстам, ба Лолазоре, ба Лолазоре, браҷон, раҳмат. Манам бародаро, ҳамин нум километр мебиёд, ҳамин одаме 2000 чандсад подписчик дорад, мебиёд, ба каналҳо чақчақ мекунад. Дароед, шавед, ба каналҳош дастгирӣ мекунад. 10-та, 12-та канал дорад, ба панҷ канал мешавам. Дароед, мана якдигари дастгирӣ кунед. Ҳамин бача админ биша канали нава шудум. Да ини вай рафтамата, ини ки Темур, да ини Темур шудум, то овора нагуфтам, та росташ мон ба зангулаш мехолам набошам, агар ба зангулаш шавам, яки даромада шуда будам ба зангула. Ман нум километр айни Темур будам, навистам, як бор нахонди. Нум километр ана мунҷо ба шудум, гуфтам, дар эфир мебиёд, боз зангулаша мезанам. Бародар, ҳама мешам, дидам канали нав. Апаи Азиза гуфт, Азизи ҳамсинфа дар ҳамҷо. Видео ТВ, бародар, хуш омадӣ, марҳамат кун, дар боло гузар, лайка шата кун. Ман, бародаро, шерои нар мебиём, мемонам, ягон гап нозда. Ман ин Видео ТВ мебиёд, бисёри вақт мемонам. Дарои даст, бародаро, нум километр канали нав кушоед, дароетон, шаветон, дастгирӣ кунедон, хело дастгириҳои хуб мекунам. Ман мешудаст кун хел. Нум километр салом додум, баро сифати Азиза гап доштем. Бародар, канали нава бишен, манам мешавам. Ҷавоб нашуд, ҳамин хел кардуму буромдум, гуфтум, мебиёд, худо хоҳад, бо омана набоши. Дар ҳамин канали манам нум километр ҳамин як ссылка мемонам барои ҳамин Каромат Шарипов шудан, даромада як коммент, як дуо кун, браҷон. Ман ҳамин ссылки ман мондагӣ, ини Каромат Шарипов мондагӣ ша. Бародаро, раҳмат бароятон, барои ҳаматон раҳмат, зинда бошед. Дӯсти канал, бародаро, одамои нав, ман ҳамин касе, одамои нав дароидам, одамои нав вайба шаветон, админ шудум, зинда бошед. Нум километр ҳамин ссылка касе дарояд, Каромат Шарипов донад, як дуо кунад, як лайк монадаша. Нум километр, брат, як сообщество намемонӣ. Гарибон ТВ мегӯяд, нум километр, брат, як сообщество намемонӣ. Что, что қанди? Дунёи ғарибон, бародаро, якдигаре дастгирӣ кунед, ҳамин вай шавед, якдигарро дастгирӣ кунед, илтимос. Дӯст шудум, мегӯй Ғарибон ТВ, раҳмат. Ам мусулмон ка, салом алайкум, дӯстам, хуш омадӣ, марҳамат кун, лайк бизан, зинда бошӣ. Барои омадан, барои Худо яктост, рост, Худо яктост. Бародаро, якдигаре дастгирӣ кунедон, илтимос. А мусулмонка, ин мусулмонка, мусулмонка буд, а мусулмонка шуд чӣ? Бародаро, дарои нӯҳум километрро дастгирӣ кунед, якдигарро дастгирӣ кунед, илтимос. Инфо 416 шудум, бишен, мегӯяд инфо. Нӯҳум 162 шудум, инфо мегӯяд. Ғарибон шудум, бародаро, канали нӯҳум километр, канали хай админ, брат, айтени тима бефара шудум, паноҳат ба Худо, ҳаминҷа бошӣ, меоем. Майла, гап нест, устодҷон. Темур акаҷон, хуш омадед, брат, ҳазор раҳмат барои омаданатон, зинда бошӣ, братҷон. Мана кулуча қапи акаи Темур. Бародаро, хеле канали хуб дароитон. Мана акаи Темур мебиёд, дастгирӣ кунедон якани. Бародаро, нӯҳум километр канали нав дорад. Сухроб, Сухроб гуфтоса, ам мусулмон ка Сухроб гуфтоса, чӣ вани Сухроб? Темур ба Лолазоре, раҳмат, братам, зинда бошӣ, акаҷон, ҳазор раҳмат. Касе метавонад якта сообщество мона камтар кани эфир барем? Ман ҳаминҷо омадам, акаи Темур, ба Худо, ба Лолазори кадомаш ягон кас то имрӯз дизлайк намондагум, дизлайк мон. Хай, чӣ мегӯем? Раҳмат мегӯем барои ҳама одамаму, неки карданаш залул нест. Расул мегӯям, ту чо ту шуди? Расул бародар, чӣ ба маззат гурех? Расул бародар, чӣ ба маззат гурех? Нум боло герхон гуфтум, шудум ку, инфо шуд ва нум километр рост боло ба ман гуфтам ку, шуд гуфта балолазоре. Нум километр инфо шудата. Бародаро, ман ҳами ҳамту медароем канали акаи Тимур 88 мана ҳамту хеле эфирҳои хуб мекунад, ҳамту касе нашуда бо зангулаш бишад мана ҳамту бародаро. Нум як шастсе шудум мегӯ, а бача шавед мардаквор, рақамаша монед, сразу мешавем, бародаро. Аюр медиа мегӯяд, бародаро. Ғарибон ТВ панҷ канал ждать дорам, раб мегӯ, раб теҷи официал мегӯяд, бародаро. Тимур раҳмат, братам, ҳеҷ гап не, братҷон, гапи ҳаққа ҳақ гуфтан дар кор. Дӯсто ман инҷа бисёр ҳастам, бисёр одамои хуб мебиён. Дар каналҳои мо фақат шеърҳои нар мебиён, марҳамат кунед, дароед, дастгирӣ. Суҳроб, мусулман ки Суҳроб, Суҳроб кияй, нафаҳмидум. Дар инҷа Суҳроб ҳаст ми, бародаро, ягон Суҳроб? Мусулман ки кира дар инҷа назар дошта бошам? Барои дизлайкмон, барои дизлайкмон, барои дизлайкмон. Хай, брат, шеърҳои нар мон ҳамонра не ки просто намондагӣ мегӯям, касе намемонам, мондан гира. Ғарибон ТВ ссылка мон, дӯстам. 235 видео нуҳум километр мегӯяд, бародаро. Инфо реп 180 билин хатлон нашавед бидум. Реп гуфтоса шудум, инфо шавед. Якдигаре дастгирӣ кунед, бародаро. Ба лолазори нуҳум километр дароед, дастгирӣ кунед, бародаро. Касе лайк намондай мондан, лайк вай накунед, дариғ надоред, марҳамат кунед. Ҳамин шудед одам ба шудам гӯед, номаша гиред, шавад татона якдигаре дастгирӣ кунед. Бародаро, касе сообщество метавонад, як сообщество кунед. Аз мусиқ, бародаро, ссылка мондозам, нум километр ба дароед, шатта кунед. Ҳамин рӯзе ки яксад дусад шавад, ки хобаш хушрӯ барад. Ба ин хобаш набарад, тамом пака савдо кӣ мекунад, ба кроссовкаҳои безеб мефурӯшад. Дӯсто, кунед якдигаре, касе мехоҳад бо кроссовка харад, марҳамат муроҷиат кунад ба нуҳум километр. Нуҳум километр, бародаро, кроссовкаҳои беҳтарин брендҳо дорад: Найк, Адидас, Ребок. Рекламаҳои дидосии нуҳум километр, брат, як скидка вай мешавад, я чӣ мегӯянд, процента мегиред. Бародаро, дарои якдигаре дастгирӣ кунед. Инфо наомад, бародаро, якдигар ба шавед, илтимос, хоҳиш мекунам. Акай Темурҷон дар инҷае, братҷон? Братҷон, дар инҷа боша, якта вай мемонде. Аниса, ман гӯш кардосам, админ ҳаминҷа баям як. Зинда бошӣ, ту зинда бошӣ. Гӯшу дар телефон дор, ки бо ягон гапи хапак занам, худат фаҳми толка. Акай Темурҷон, як сообщество агар меши мепартофти, братҷон, нашадам, ягон гап надорам, шумо миннатдорам, братҷон. Гӯш шуда дар ҳаёни телефон будор, ки ягон гап бизанам, нафаҳмад ягон кас секретамонра. Майла, дастат бам боша, фақат гӯш кун, бо ягон кас уколи сахт накунӣ. Темир жду мегӯ, кардам сообщество, братам, зинда боше, братҷон. Гуфтам ки Аниса гапе ки мезанам, нафаҳмадиш, ки як хай гӯш карда исто, хай намегӯм, акнун дастат бам боша, бо ай гӯшу намедорӣ. Зинда бошед, акай Темур, раҳмат барои дастгириятон, ҳазор раҳмат, братҷон. Акай Темур чӣ ба ҳамин чо кард, чӣ кор кард, ки намедонӣ, куҷо тар каро? Чего? Задаги ягон чиз бидия, ягон ягон удар фуровар, чӣ чӣ бад дар мекард чашм. Чӣ ба ҳамин акаи Темур да вай соатҳои Ютуб менависаду баъд дер метиҳад. Акаи Темур, не, ош мекунам, дӯстон да гир биёр, гап нест. Ана, бародаро, мегӯяд Аниса, ки дӯстоя гир биё хона, ош мекунам. Хона ош карозам, ман дар раи дур инҷо гаштагам, оша мекунад, салата мемонад, худаш мезанад, намегӯяд ки админ дар онҷо кунем эфиро, сараш гаран гашта, сардо бигӯяд. Аниса, оша кун, бачаҳо бите. Акаи Темур механда. Соаташа дер метиҳад акаи Темур, як хелаша 2 рӯз ба баъд метиҳад. Аниса, дастгирӣ кун. Аниса ҳамин 9 километр мегӯяд, мара дастгирӣ кун. Аниса, а бача ду, чор ё панҷ кас обуна шуд, ду кас шуда боша, охи народ то охире мемонад. Бародаро, якдигаре дастгирӣ кунед. Акаи Темур, манда ҳасти видеору мегӯяд. Реп теҷа 180 мегӯяд акаи Темур. Ютуб айкум мебандад, баъд метиҳад. Якум соатҳое мебинам, баъд метиҳад. Ба просмотрое ку ҳамин Лолазор, например, 500 просмотр кардӣ, баъде ки загрузить шуд видео, медарое ки 320-та монда. Чӣ бун дига просмотрое мегира? Али Продакшн, бозӣ кай мешидай, дӯстам? Бародаро, якдигари дастгирӣ кунед. Ҳаминҷа мегӯяд. Чӣ ба ҳамин, например, 500 просмотр кардӣ дар эфир, мебурое ки дар эфир ютуб девона шуда. Ба худо, девона шуда. 500 просмотр, 543 просмотр эфир буд, медаром, сесаду чанда монда. Ҳозир ош накардам, хона равам, ба ош мекунам. Барои лайкҳои дӯстон, ана, бародаро, дидетон, барои лайкотон ош мекунад Аниса рафта. Лайка монетон, зиёдтар карда монетон, ки ош ба салат шавад. Бо як ба ҳазур гӯшт, нухуд, як ба як оши, як ба як кун. Влюблён навис, мегӯяд Тимур родной, буша, мегӯяд влюблён. Влюблён ҳамин ини акаи Темур ман нашудам та ту айн чихел ман ба холам дар эфири акаи Темур қати ту ҳамин ваҷ шудам, ату шуда омадам. Сорбонҷон, давно шудагиюм бо зангулаш ҳавай мегӯ. Ман дар ҳамин эфири шумо ҳамин ҳамин рӯзгор шудам. Влюблён ссылкото ва ҳамин ба акаи шумо шудум. Ман ҳамин акаи Темурро дар эфира шудам, влюблён шудум. Ин фоти манда биша шудагиюм. Реп аз ту модар ибтидо ёбам. Бародарон, нуҳум километр кроссовкаҳои беҳтарин фирминӣ мефурӯшад. Марҳамат кунед, дароед дар каналаш, бисёр чизои хуб аст, дастгирӣ кунед. Нуҳум километр ба дастгирӣ кунедтон, ки буромада парида рафтан гира. Ҳоле се нафар канин шудан гире. Ман овора, ман оворам. Нум ссылка, ман овора мегӯям, ман Лолазор влюблён. Бародар, ман дар ҳамин канали акаи Темур дар ту шуда омадам. Охи ту наход дар эфири мардак боши, ҳол мардак шудагиай да ту. Влюблён, дута каналат ба шудум, дуи канали влюблёнатам ба шудагиум, ҳарди каналот қати шудӣ. Ба гап нест, ош як ба як тайёр мешавад. Бега биё, салаташ, гӯшт, тухмаш, ҳамаш ҳаст. Хехон тоқаш мекунам, тоқаш мекунам. Гап нест, раҳмат. Ҳозир ки заводить мекунам мошина, Аниса, мебурам, рост мерам. Точно интизор ми, Аниса? Балолазоре соқи гузоре кида кида. Раҳмат, акам. Дарои якдигари дастгирӣ тамомохи, тамомохи хастам боша иш. Гап нест, братҷон, зинда бошӣ. Якдигари дастгирӣ кунед, дӯсто, якдигари дастгирӣ кунед. Раҳмат барои омаданатон, барои дастгириётон, зинда бошед. Шерои нав кӯгзисти азиз хабар кунад модарама болини бемор бигирад сарама. Якдигари дастгирӣ кунед, бародаро, дастгирӣ кунед якдигара. Видео рӯ ссылка мондагӣ, нуҳум километр ссылка мондагӣ, дароитон, шаветон. Интизор бо дӯстонам, биё. Гап нест, ҳамаказа бишед, дӯстони азиз. Только Нагрезе, брато. Бародаро, ссылка мондоса, влюблён, влюблён, я ссылка тез, брат. Як дона мон, я дигеше. Бародаро, дароед, якдигарро дастгирӣ кунед. Эфир, оҳо, эфир, салом, хуш омадед, дӯстам, 54-ум лайк, зинда бош. Менам хел шеърҳои нарм мебиём, лайк монда, салом метиҳам, зинда бош. Эфир ҷудам ключа додам ата. Ҳамеша як бахлаш бо пур каргин. Дароятон кунед, чақчақ кунед, ҳозир душ кун мегарам. Лайкҳои монед, ки паррад, паррад. Дӯстам, хуш омадӣ, марҳамат, ключи қабраҷон, якта лайкҳои занедон. Ман чак-чак омадам, дастгирӣ мекунам, не ки ссылка монда нашудоса. Бародаро, ҷосиятон, ман омадам, чақчақ мегӯяд, дастгирӣ мекунам. Лайкҳои монетон кунед, чақчақ кунедон. Муниса, сразу салом алейкум, якта сообщество мо. Апаи Муниса, як сообщество мо. Раҳмат, Муниса апа. Як сообщество мо. Ку дастгирӣ кунед, бародаро. Дастрас теҷе мегӯяд, ку дастгирӣ кунед, бародаро. Апаи Муниса, лайки шарта кунедон, сообщество мон, апашка. Влюблён 160 аз номи мо. Мана дидетон, бародаро, эфир омада мегӯяд, ки дастгирӣ мекунам, дастгирӣ кардостона, дидетон. Ман салом гуфтам, соб мекунам худам, шумо ташриф. Ман салак ҳамиҷа вай кардам кор, Муниса. Як об но вариант пулту медодам. Раҳмат, апа Муниса. Эфир шо 324 ссылка мон мегӯяд, дастрас теҷа ссылка мондост. Бародаро, якдигари даст кунем, 55-ум лайк намонда, соб кардум. Акаи Шавқа, э зинда боше, зинда бош. То ватан бошад, апашҳо даргир бошанд. Омадум, ҳафиро мебуроидум, ман бачаам гуфтам. Калити якдигаре гуфта буроид, ҳой. Гоҳи бо даротонро маҳкам карда даветон, фаҳмидӣ? Пул додагӣ. Ки пага як гапи лишний нашавад, як бародаро, раҳмат барои апаи Муниса, раҳмат. Кани акун гап зане, апашка. Чӣ ту, саломатиётон хуб? Ҳамин рӯз гоя эфир даромадам, нуже нестед, сразу хай вай мондум. Лайка мондам, буромадам. Дар эфир маҳкам буд, як соат чиқ каргед эфирми. Бародаро, дароитон якдигар як расташ 418, бародар, раҳмат барои дастгирӣ. Рашт, рашт, рашт. Агар дар гиря карданҳо. Якдигаре дастгирӣ кунедон, илтимос. Эфир чӣ ту, Саломҷон, нағзм, бираҷон? 324 шудам, акаи влюблён. Эфир буша, ссылкаҳото болода монда. Ссылкаҳо я я удалить кунедон. Чӣ метавед? Би бо ягон кор нашава? Акаи, эфир 324 шудум. Акаи, эфир 324 шудум, мегӯ. Муниса гуфтоса инфо. Муниса шудум, коммент кардум шумо да. Муниса бо лайку зангула шудум. Эфир мегӯяд. Ҷонам. Эфир дӯстам чӣ ту, Саломҷон, аст? Чӣ ба ссылка монда натонед эфир? Аниса дар ҳамиҷаи 419 инфо шудум. Муниса мегӯям. Муниса ҳам меша, бародаро. Влюблён бародар, як ссылкото удалить кун, баъд ссылка мон, дӯстам. Худо нафсата гирад, пӯло. Одам намеши ту. Бародаро, якдигаре дастгирӣ кунед. Ҳаминҷаам зинда бошӣ, гӯшт дорам. Гӯшта таёни экран доштӣ, ман як гап мезадам. Ман ака тоқа тоқа кани мешавам то охира акаҳом. Ҳа, рост мегӯям, Муниса, то охира мешавад, боварӣ дорам, бо эфирҳои хушрӯ мекунанд, бето марҳама кунед. Пашкаи Муниса ба гап неста. Зиндагӣ ҳарчанд аст, ғанимат аст. Зиндагӣ эфир чӣ буд? Ссылка мондан наметавонам, гуфтосӣ. Ку як ҳаракат кунед, 420 шавам, инфо мегӯед, не ки то охири. Инфо бародар, ҳамин эфир ба омадӣ, довольный, бародар, инфо. Эфир ба эфир ба кини довольный, кани гап занедтон, бародаро, чанд қабла омадетон, ҳамҷа шиштетон, одамотон зиёд шуд ё не? Ман як ҳолпурсӣ кунам шумоно, кани гап занедтон, кани чӣ гапҳо? Ман акато тарафи бад накунед, ки ҳозир мепарам аз не, хел накун, а гап назан, гӯшум гӯши ман ба ҳама даст ҳаст. Хай, хуб, хаб кардум. Телефон нав гирифтум, ака, вообще дига хай клавиатураш. Табрик, не ки телефони нав, браҷон. Э, Муниса, бо анӯм напармо, якдам гард ядам. Ку, дӯсти азиз, хабар кун, Аниса ку, ссылка парто. Аниса ку, ссылка парто, мегӯем, Муниса. Зинда бошед, дӯстам. Табрик. Манам нияташ ба ҳастам, хай ягон камтар пулшан мегирам. Ҳоли ҳаминҷа Аниса табрик вай мекунам, гуфт, подарка мекунам, да гуфт, я телефон дорам, гуфт. Аниса ссылка. Хай, як паром бо мебиём. Ролики нав партофтум, як хабар гир. Гап нест, ман ҳама вақт роликто хабар мегирам, баъд эфир фақат. Ки мена ҳами акаи Карома Шарипов мешиносад, марҳамат карда як вай мене бо кида бишам. Бо кида шам, мегӯяд акаи Темур, бародаро, дар ҳаминҷа бо ки бишавам, мегӯяд, марҳамат кунедтон, акаи Темур ба дастгирӣ. Анасҷон Медиа, салом алайкум, дӯстам, хуш омадӣ. Лайк бизан, дӯстам, якта лайк зану марҳамат кун. Ссылка и мамба мегӯяд Муниса, мамба Муниса ҳама вақт дасташ дар болоя. Дӯстон, хуш омадед, лайкҳои монед. Анисҷон Медиа, Анисҷон Медиа лайка зад, раҳмат, дӯстам, хуш омад, зинда бошад. Бародаро, дароед, дастгирӣ кунедаша. Ки нест Анис Медиа буд, дарояд, дастгирӣ кунад. Агар он турки шерозӣ ба даст орад дили моро, ба холи ҳиндуяш бахшад, Бухороро бидеҳ боқӣ майи соқӣ кида. Суҳробҷон, 57-ум лайк, зинда бошӣ, марҳамат. Сорбонҷон, бахшиш, Суҳробҷон гуфтум, бахшиш, бараҷон, марҳамат. Ключи қабр. Ака Темур, як хабар гир, акаи Темур, як хабар гир, мегӯяд, кисе шавад, ман ҳозир мешавам, мегӯяд Анисҷон. Бародаро, мана марҳамат кунед, ҳамин шавед да Анисҷон, якдигарро дастгирӣ кунед. Ки да Анисҷон ҳоле гап дорам, ҳоле гап дорам, гап нест, гапта гӯш мекунам баъд. Гапат ягон вай бошад, худум як шаб кунам, ки бо вай нашавам. Анисҷон, се бо зангула шудум эфир, мегӯяд бародар. Муниса, 21-ум лайка мондам, мегӯяд Темурҷон. Дастрасам инҷа, бародаро, дарои дастгирӣ кунед. Кӯдӯсти азиз, хабар кунад модарама, дар болини бемор бигирад сарама. Эфир 30 соат додааст, эфирам 30 соат додааст, ҳар рӯз ҳамин хел тият, зӯр мешавад дия. Конечно, метиҳад, худо хоҳад, метиҳад, иншоалло, бо дастгирии дӯстон метиҳад. Дӯстон дароянд, чор чахчах кунанд, чор гап зананд, одамои дастгирӣ кунанд, чӣ ме наметиҳад? Апаи Муниса, раҳмат, акаи Темур. Эфир мегӯяд, айман як дастгирӣ, брат, айман як дастгирӣ. Бародаро, дилосетон, эфир мегӯяд, айман як дастгирӣ, баъд ҳоли мебиёд бо ягон эфирҳои дига, ба ҳозир нашуда бошад, бинед, ки сообщение ш рафт, шаветон. Обод бошӣ, Муниса. Ки Темурро дарои дастгирӣ кунед, хело дастгириҳои хуб мекунед. Ҳамин рӯз ки дар каналаш даромдум, одам мегӯяд, одам лаб зада буд. Обод бошӣ, Муниса, мегӯяд ки Темур лаб зада буд одам. Бародаро, Аниса, кани ссылки канал тамом бинам, ки сообщество монда. Аниса гуфт, Муниса ҳар 10 соат медиҳад, ина дидам, 30 соат додам. Ай хурсандӣ бо ҳамун нум напарӣ, ай нум ягон парашют гир, пархай, майла, бо ягон ҳамту напарӣ. Аниса, ман намебинам, ту кай мондӣ вай асан? Аниса, проверка кардам, ҳоли баъди акаи Нуриддин намондаанд. Тоҷикистон, ту мана бинед, чӣ ба лента инту нишон додоса? Охо, бад бидавед эфир бад. Тоҷикон ТВ, зинда боши, Аниса, раҳмат. Тоҷикон ТВ, бародар, лайка шата кун, марҳамат кун. Ключа додам, кани даро, мардум ба дастгирӣ мекунад. Хай, майла, бо куҷо мерӣ? Акаи Темура дароятон, бародаро, дастгирӣ кунедтон, илтимос. Ҳама дарояд, акаи Темура бинад, ба худо хело дастгириҳои хуб мекунад. Ҳам ту ҳам мегӯӣ, ман мегӯям, бародаро. Эҳе, эҳе, э, нафаҳмидам, ссылка и бари кӣ монди ту, Аниса? Мана ссылка монд, Аниса, ҳамин ссылка аш, ҳамин ссылка аш. Ссылка и кӣ? Ссылка и худат ми, Аниса? Дастрас теҷа 500 шуди, дӯстам, табрик, табрик, табрик. Аниса ссылка монд, дӯсто, дароед, Анисаи хабар гиридаша, нӯҳта подписчик дошта. Барои апаи Муниса не, ҳама ба мо акун дастрасӣ кунанд та. Нахоҳ ман дурӯғ гӯям, неш, дурӯғ не, надидум, ба худо. Анисаҷон, чорсаду, Анасаҷон, Анасаҷон, 405. Аниса, апаҷон, нуҳум ба зангула шудум эфир, мегӯяд, ана дастгирӣ кардам. Ин ба худо чашм нагирад, ссылка мон баросӣ. Раҳмат, брато. Анасҷон мегӯяд, раҳмат, брадо. Ин чӣ мехешу? Ин лайкҳо чӣ ба гурехакаи Тимур? 49 лайк шуд. 47 лайк шуд. Ҳамин ютуб девона шудаги ба холам. 10 шуду маниса. Акай Темур, ин ютуб девона шудаги бошад. 46 лайк шуд, 58 лайк буд, 46. Тоҷик офисал бародар, 44 лайк шуд ба номи Оллоӣ. Тоҷик офисал бародар, якта вай мо сообщество мо мефира, братҷон. Ба худо дид чӣ гап шуд? Брат, якта вай мо, худо хоҳад, кадом вақте ки туям эфир баъд марҳамат кунем. 42 лайк мон, 41 лайк мон. Аки Темур, ин чӣ гап? Ман дига нафаҳмам, ҳамин ссылка ш мондан. Эфир маро ҳамин чота ака. Эфирҳои манам ҳамин хела чота ака. Намедонам, ина бин, 38 шуд, эй. Ай брат, тоҷик офисал дӯстам, якта вай мон. Эфира эфир. Ягон одамои тузоре биён. Гардан лайка занан зиёд кунанд, ки ба худо сар 37 лайк монде, ба худо қариб кам лайкҳо шита. Аниса мешавад, дар ман лайк 45 нишон додоса. Ман мана 35 шуд, ба номи Олло. Ваҳ, 37 шуда ку. Якта вай мунбараҷон, ки тоҷик офисиал сообщество мон гарам лайкҳое ҷобаҷо кунум, ки ба ҳамеша ба ниси хел ҷанг мекунам. Санҷар Шоҳ, салом алайкум, дӯстам, марҳамат кун, дар боло 33 шуди, лайка мон, братҷон. 31 шуд, ба номи Олло. Лайка мон, бародар, ман 32 кард Санҷаршоҳ, зинда бошӣ. Дӯстам, куҷо рафтӣ, тоҷик офисиал? 30 шуд, ба номи Оллое. Ваҳ, 23 мондай лайк. 30 шуд, ба худо. 30-та лайк қариб барафт, 30-та лайк, 57 лайк шуд, ака, шумода хел нишон метиҳад. Братҷон, ман ба не вай реально мана 29 шудаи ман, бо гашта 30 шуд. Низомов нет, хуш омадед, дӯстам, марҳамат кунед. Тоҷик офисиал мондам, ака, зинда бошӣ, брат. Кунӣ бинем, мегӯям, одам мебиёд, ба худо дидӣ, 58-та лайк буд. Ба канали Фаришива номон намонед, лайк ё подписка накунад, ки ютуб тозааш мекунад. Ба канали Фарошивӣ намонанд лайк. Бародаро, касе менем ба зангулаш не бихонам, хеле мешава. Зангула қитишави дастгирӣ ҳамин шавад, бо зангула шавам. 57 лайк ҳаст, ака. Э, дастрас теҷа я ин тукун вай лайкҳо рафт. Ман ҳозир ҳаминҷа пурс дига одаморо, бародаро, ҳамин лайк чанд нишон додоса? Се дизлайк ҳаст. Се дизлайкам рафт, лайкҳоям рафт, братҷон. 60 лайк мешуд ҳозир, агар ман ин Низомов ду одами дига омад баъди 50. Аниса ана 360 шуда мегӯяд. Хай, ҳаминашам шукр худо хоҳ, ҳозир ко мегардам, 50 лайка точно мебардорам. Дусе бародари дӯсто биёянд, 32 лайк. 31 шудаги, акаҷон, ҳоле баҳтар бодару акаи Темур боз 31 нишон. Нишон 32. Ҳоле боз 31 нишон медодаса ама. Хай, ҳамин чо мебинем. Ба худо, акаи Темур 60 лайк мешуд. Як рӯзе ки 124 та лайк гирифтам, мехезам, 67 та лайк монда. 15 лайк монда. Ваҳ, ака. Не, 15 не. 31-та ба худо бара. Ҳозир мебиём, одам охлоқа канали худу. Ҳозир мегардам, мебардорам, акай Темур, то 50 накунам, акай намехезам, алам дилам мегирам. Ку десо дастгирӣ кунедум. Қурған теҷе, салому алайкум, Насиҳат бист бист ома, бародаро. 31-ум лайк. Ассалому алайкум, дӯстам, раҳмат, дӯсти азиз, хуш омадӣ, дар боло гузар. Тоҷик офисиал, ҳозир ки бародар худат агар монда бошӣ, иншоаллоҳ мардум ҷамъ мешаванд. Ана дорода ҳозир бетон эфир ҷанг рафт. Акай Насиҳат, салом ҷон, нағз, братҷон, чӣ ҳол дорӣ, бародаро? Ба 10 канала дастгирӣ мекунанд. Насиҳат бист бист дароитон дастгирӣ кунедаша. Акай Насиҳат, якта сообщество шавад, зер кун. Админ, бихон, соз хондосам, акаҷон. 31-ум лайк. Ассалому алайкум, роҳдоюм эълон расо, 22:00 ба эфир аст ай канали Насиҳат ба 10 канал, канал оригинал 100% эълон кунед. Админ, бихон, бародаро. Насиҳат бист бист ҳамаша. Насиҳат бист бист 10 канал дорад, соати 22:00 ба эфир дорад. Марҳамат кунедон, бетон дастгирӣ кунедон. Акай Насиҳат, ҳозир ки 60-та лайк буд, 31-та лайк бо маҷбура як соати дига ҳамҷо истем, ки 20 дига лайк, хатя 50 лайк кунем. Низомов нет, ба дароитон дастгирӣ кунедон. Қурған теҷи, бародаро, дарои дастгирӣ кунед аша. Ислам Таҷикистон, хуш омадӣ, дӯстам, марҳамат кун, лайкат ба раҳмат, дӯстам. Манам хеле дӯсто омада мондан гирам. Ҳозир худо хоҳад, пеша бо мегирад. Мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, дунё ҳама ҳеҷ, ҳеҷ баҳри ҳеҷ. Ҳозире ки мебиём, ключ медиҳам, ядгири дастгирӣ кунед. Дили сард, салом алайкум, хуш омадӣ, марҳамат, гир. Насиҳат бист бист, марҳамат, дӯстам, ключҳои гиретон додам. Соати 22 вай ба Насиҳат бист бист вай дошта. Дили сард, лайк монд, марҳамат, хуш омадӣ. 22 вай ба 10 канал дорад, 22:00 ба марҳамат кунедон, дароетон дастгирӣ кунедон, мераветон, дастгирӣ мекунедон на 100%, ман шумо гарантия. Дили сард, лайкҳои монд. Ки ба нест шавад, дӯсто, ки омад, одами нав, ман калид надода бошам, гап занад. Қурған, 448 шудум, бародар. Бародаро, мо ҳеҷ, замон ҳеҷ, замон дунё ҳама ҳеҷ, ҳеҷ зи баҳри ҳеҷ бар ҳеҷ мапеч. Дони ки зи одамӣ чӣ мемонада, бас меҳр асту муҳаббат асту боқӣ ҳамааш. Зинда бошӣ. Касе лайк намонда, лайк монад, дӯсто. 235, космос касансой. Раҳмат, бародаро, ҳазор раҳмат барои омадан, барои дастгирӣ. Бародарон, насиҳат 20:20 эфир дошад, марҳамат кунедтон соати 22:00 ба 10 канал дастгирӣ мекардааст. Раҳмат, бародар, мегӯяд Косансоҳиб. Косансоҳиб, дастгирӣ кунед, дили сарда дастгирӣ кунед. Касе лайка намонда, лайка монад, дӯстон. Низом нет ссылка мондоса, дарои, дӯстон, дастгирӣ кунед. Низомов нет, бародаро, канали реклама дорад. Касе мехоҳад реклама мекунад, марҳамат кунедо. Дароятонша гӯетон реклама бошад, мекунад, дарои дастгирӣ кунедаша. Касе шуд гап занад, мешавам, бародаро, мегӯяд ки Қурған теҷе, касе шуд, мешавам. Ватсап барои реклама, бародаро, мана Низомов мундоза. Раҳмат, бародаро, дастгириётон ба. Низомов нет, ягон одаме ки бошад, ҳой гӯяд, биёяд инҷа. Ҳақиқат офисал, дӯстам, хуш омадӣ, марҳамат, дӯстам. Ключа қаб лайка монда бошӣ, ҳазор раҳмат, зинда бош, бародари азизам. Ки одами набо ду сияв косансой мегӯяд, дили сард ку шавед, мешавам ҷо шуда. Қурған теҷа мегӯяд, ку шавед, даст мешавам, шавед, дӯсто. Одам худаш 10 канал қилӣ мешавад эфираш. Марҳамат кунед, мо соати 22:10 ба 22:00 ба. Раҳмат. Куяд дастгирӣ кунед ва насиҳат 20:20, бараҷон, соати 22 ба манам эфират мебиём, сообщество мемонам, як сообщество, бараҷон. Ман худаш как раз соати 22 эфири ту мекунам, ҳеҷ сообщество мо сара мо хобра. Бародаро, додаро, апао, хоҳаро, имрӯз ҳашари шавак шавак будааст канали ман. Имрӯз ҳамакаса шуда ҳазор мекунем. Мана, бародаро, гап нест, нест ҳозир барои ин, бараҷон, гап нест, зинда бошӣ. Мон манам, худо хоҳад, соати 22 ба ту як одами дигаи ваъд додагиам, ду каса даромон. Ку биним, ягон кас насиҳат 20:20 биёяд. Охир лайк 60-та лайк буд, лайк гум шуд, бисту чанти дига лайка гарим гирим. Расул дӯстам омад, бародаро, дарои Расул башавед. Расул, Расул, дидим, чӣ кор шуд? 60-та лайк бурома, бира гашта, лайкҳо гум шуд. Қурған 448 будум, жду. Қурған мешавад ҳатман, ҳозир ки сообществомон рафт, мебуд, мешавад. Мондам, зинда бошӣ, бародаро. Ман насиҳат 20-20 омад, бегоҳӣ ба ҳамин каналаш эфир дорам. Марҳамат кунедон, эфираш бетон дастгирӣ мекунад, дастгирӣ кунедтон. Гап нест, мебинам, бародарҷон. Раҳмат, насиҳат 20-20, зинда бошӣ. Агар то намози асра 800 шавам, ба админ 22 лайк тӯҳфа мекунам. Гап нест, бародарҷон. Амина 01, салом алайкум, хуш омадӣ, хоҳарам. Лайки шаттакум гузар дар боло бист. Бародарои адигре, дастгирӣ кунед. Он низом кунед, мегӯяд, агар ман вай шавам, то намози асра вай мекунам. Насиҳат 20-20 шаветон, дӯстон, ин дастгирӣ мекунад. Дӯстон, як сухан ба ман, эфир ба 10 канал биёед, дастгирӣ мекунам, дӯстон, бародаро, дидатон, ба 10 канал дастгирӣ мекунадтон. Фақат шумо шаветон, дар эфираш бетон, бад мекунад. Бо дароед, як камин лайк монед, ки брат ваъда додагит канем. Ман шумо гарантия медиҳам, ки мешавад. Ман ин низом нетам 20 канал дорам, ин 12 канал, яки 12 каналаш оригиналай. Дига ман бишудагия ина ссылки насиҳат 20-20, эфир 22:00 бароятон ҷӯро 10 канал ки дастгирӣ мекунад тона. Дили сард, насиҳат жду, дили сард мегӯяд, насиҳат жду. На дили сард орзу дорам. Канали оригинал аз 100% гарантия аст, бародаро. 10 канали насиҳат ман бишудагӣ, ман худам медонам, ки оригинал, реально рост. Насиҳат, бародар, гузаред. Низом нет, бародаро, чанда канал дорад, ки ҳамин 12 каналаша ман ҳамавақт мебинам. Дига бисёр канал дорад, дигаша росташ инқа ҳар рӯзе ки онқа каналам ба даромада чиз партофтанам вай намешавад. Низом, ман шумо давно ҳастам, шумо нестед. Чи Амина 01 мегӯяд? Амина 01, ҳамин худи ман ту ҳастам ё не? Конечно, Амина 01 кадом одами дига номата дига кардагӣ? Ахти неми? Амина 01 кадом одами номат дига шудагӣ? Бихолам, а бародаро, як дастгирӣ кунед. Калид кани бӯло, хер ра марко бите, куҷо бимондӣ, ки марақ неуфто. Раҳмат барои лайкотон, раҳмат барои дастгириётон. Амина 01 01, низом Хатлон теҷ, дӯстам, хуш омадӣ, бародари азиз, раҳмат барои омадана. Ака Иброҳим, читу низом, чӣ механдӣ? Ки чӣ гуфто? Бародарон, хуш омаде, фаровон ва Бохтар. Салом алайкум, дӯстам, гир кулуча барад, бахшиш. Яка сои гуфт, ҳамин дарба ҳавайҳо гуфтам. Низомов, додам 38-ум лайк ай номи насиҳат 20-20. Бародаро, дидед, насиҳат 20-20 ба чанд канал омада лайкҳои задосидаи, бародаро. Шаветон, ака Иброҳим, як боре ки брат сабшистамо, як сухана не нагӯ, братҷон. Низомов, Низомов чанд канал дора? Ман Иброҳимам чанда канал дора? Насиҳат 20-20, дидетон, бародаро, бегоҳ эфир дора, марҳамат кунедон, эфираш бетон, дастгирӣ мекунанд. Наврӯз теҷ, ман, бародаро, бо дига каналаш барои дастгирӣ досетон ҳам то омадост, каналоша нишон додоса, инҷа ҳеҷ кебе намешавад. Дар ватсап сурати банеро мепартом, бин. Гап нест, братҷон. Эмомалӣ, як вай мо сабшест монда буди ё не? Намонда боши, як мумкини 60 лайк гирифтум, лайкум гашт гум шуд. Насиҳат 20 20, зинда бошӣ, бираҷон. Бародаро, дидетон, Насиҳат 20 20 ссылка ш ҳозир мебиёд, мемон ҳама шавад, гап нозада, эфираш бегоҳ меёд. Насиҳат 20 20 жду. Ман Имомалӣ, бародаро, инҷа ссылка етамон, ман бо дигаранги каналаш қити омад, бародаро, ҷа чорта қити омад, панҷта ми ё чорта қити. Админ баша, нуҳум километр бошавами бо ин калом канал ин ба шудагӣ ку нуҳум километр, бародаро, кроссовка ҳои ба зеб дора, ба вай дора. 247. Амина, Амина шудум, мегӯяд, нуҳум километр боша. Тавозун мебинам ҳозире ки, бародаро, ва ана, бародаро, ҷосиятон, нуҳум километр ҳозир дидӣ, ҳаминҷа чанд 60-та лайк бирома, брат. Ин Ютуб девона шудаги, бахо 60-та лайк бирома, лайкҳо гашт, гум шуд. Акай Тавозун, ин монда мешавад меонҷа баба. Акай Тавозун, ин баннер намешавад, ина баннер ба дутарафа кумраҷон. Ин хай ягон вай ба ягон видео пидео зӯр мешавад. Бародаро, додаро, хоро, Амина Аҳмад, Аҳмад, админ шудум, товон бошед. Админ теҷе балҷавон ман бадам, мана, бародаро, кошонаи қиёма вай шаведша. Насиҳат 20 20 шаветон мегирад, 10 канали оригинал конкретно мо нашаветон, ягон мегурехтаги не, 10 канали оригинал дора. Нум километр башаветон, раҳмат. Тавозун, бародар, куҷо шудӣ? Эмомалӣ Бохтар қиёма оле як монаша баннер гизала метава. Э, бам дутаги якта кун, брат. Оле як монаша баннерда гизала метава. Ин баннер ба калонӣ намекунам, ин не мемонам, ягон яти дигам дутагиам кун, пишташ ба, короче, ҳам пишти вай ба ку ягонта вай бошад, ягон байрақ ми, ягон чиз. Эмомалӣ, Тавозуни ҳақиқат, бародаро, ин Тавозуни ҳақиқат 12 канали оригинал дорад. Раҳмат, Насиҳат 20 20, Насиҳат 20 20 бжду ҳам мусиқ мегӯяд. Насиҳат 20 20 бегоҳе эфир доштааст, бетон дастгирӣ мекунад. Низом нет. Админ ба 10 канал лайк мондам, зинда бошед. Дидам, бараҷон, раҳмат. Бародаро, 10 канал қити омад лайк мо. Шумо ман ҳамин Насиҳат 20 20 шавед, бо зангулаш бегоҳ эфираш ба марҳамат кунед, шумоям дастгирӣ мекунад. Ба зангулаш шавед, ки эфираша бинед, соати 10:00 ба 22:00 ба вай дорад. Теж балҷавон набошам, ҳозир мешавам. Мана пурсидӣ, мана теж алҷавон дӯстам, мана бо зангулаш дидӣ, аз муз шудум бо зангулаш. Бударо бубин, чӣ хелай дидам ҳозире ки дидам. Тавозӯ дидамеша, брат, яктаги сурат дидам. Ҳай, мемонам, бегоҳ аст, як вақт ёбум, мемонам. Бираҷон, раҳмат, дӯсти азизам, зинда бошӣ. Касе шуд, камин монам, мешавам, ё ки эфир биёд, соати 10 ба мешавам, гуфтосад. Иброҳим Таҷ боло шудум. Ссылка да бударос, ссылка э вообще конкретно шудай, ба худо, братҷон, бахвай мекунам. Ҳамин ман ҳамин паи ёни зангула ба якта инту чилара инту накардӣ, ки ман ин хел салак чила зангула, зангулашам ҷиқи гуфта ку не, конкретно шудай. Раҳмат, братҷон, миннатдорам, брат. Ман брати ман Насиҳат 20 20 шуду шудагиюм бо зангулаш. Дар лаб тарона дарё равона, дар лаб тарона дарё. Раҳмат, Эмомалӣ бародар. Ба худо, бародаро, ҳамин мужик шавед, мужикӣ кунед. Ҳамин Эмомалӣ, ба худо, ман бисёрем тавозӯи ҳақиқат сайт қади мардума дастгирӣ мекунад. Ман ҳамин просто намефаҳмам, хеле одамо ҳарчи ҳар гапҳои ганда мезанед, як ғайбат мекунед, чим гап хондам. Панҷ балҷавон ман шудам, шаб брат, як камин лайк бок даромон. Ман як Каромат Шарипов як видеош партофтагӣ, бародаро. Кадом одаме ки Каромат Шарипов мешиносад, дарод, як камин, як лайк, як камин монад барои ҳамин шер нари тоҷик. Насиҳат 20 20 се балҷавон шудум, мегӯяд. Шаша, братҷон, насиҳат 20 20 бегоҳи эфир доштад, бародаро. Акаи, тавозуни ҳақиқат ҳамеша бошад. Агар, бародаро, ба сайти Имомалӣ ини ҳавай дароед, шавед, 12 канал да эфирҳош мебед, дастгирӣ мекунад. Худо бисёри мардумро дастгирӣ мекунад. Ҳамин рӯз усто як гапи хуб заданд: я тавозӯ набудӣ, гуфтан, ин дунё ҳама хел касе ба мардигирӣ мекунӣ, набаро номардӣ мекунад. Бародаро, мардигирӣ, мардигирӣ кардем, мардигирӣ накунед, ам агар номардӣ накунед, гуфта. Админ, салом алейкум, салом алейкум. Реклами канали конкурс. Низомов, шумо неми реклами канали конкурс? Ан, Низомов, як рӯзи тирамоҳ. Сара ТВ, салом алайкум, хуш омадӣ. Дар боло гузар, ключата додум, марҳамат кун, бародаро. Сара ТВ омад, ҳама приветствуем Сара ТВ. Як қарсакҳои баланд барои Сара ТВ, дар канали мо омад, марҳама мегӯем. Чоя резед, як шакарчоя ё як асалчоя, ё ки нашу ягонта кофеи чёрный, як кофеи чёрный та мекунем меша. Зиндагӣ ҳарчанд ғанимат аст. Ки обуна шавед, ака, бародаро, обуна шаведон Сара ТВ ба. Кадом бахилако вайҳои мундан, дизлайкҳои Ютуб тоза кард дизлайкҳо. Ман ягон ҳоли дизлайк хе коро накардам. Э, вай кисе бошад, тоза кард Ютуб. Ютуб бозер ки намемона. Эй дӯстон, ғанимат. Сара ТВ ба даромада дароештон шаветон. Сара ТВ, чӣ хеле саломатҳои хубай, хоҷигиҳо ҳама тинҷа, аҳли оил дидӣ ҳастум. Ман хеле шавқа ғалти чӣ? Гир гуфтам ва ғалти бардоштам ва гир гуфтам. Ҳамин ссылка ба касе агар набошад, дарояд, барои Каромат Шарипов, шери нари тоҷик, ва якта дуо кунед, як лайка шатта кунед. Ждать дорум ҳаматонро, мегӯяд. Сара, ягон ош карди, ягон чой вая ки ҳама рава. Чӣ карди, Сара ТВ? Меҳмонӣ бозе мерем, чӣ карди? Мардум ҳама меҳмонӣ равед, Сара ТВ ждать дорад. Охи ғалтиф. 33 Сар ТВ шудум, Расул мегӯяд. Нунои чапотӣ аз куҷо бардошт омадӣ? Ҳамин а? Шумо то ҳамин магазин рафтед оми? То ҳамина рафтед оми, сар шту гуфтоса. Ха, ман гуфтам, ура 9 километр бо омад, дӯсти азизамо, марҳамат кунед. 9 километр я сообщество намонди. Оини раш мана, бародаро, чарх зада бо омад. Ман ба хаёлам, ки шумо тарафҳои вай шаҳр рафта бошед. Реклама, админ ҳозир реклама медарод, админ бо ягон вай набоша. Э, Низомов, нет. Сулаймон офисиал, салом, бародарҷон, хуш омадӣ, лайка бизан, марҳамат, ключа додам дӯстон. Хеле канали хуб ҳамин Сулаймон офисиал, дӯстон, дароитон, хабар гиредашон, хеле одами сода. Ино барои ин кор омӯхта шудаги, бара. Сулаймон офисиал ба дароитон, дастгирӣ кунед. Акай Сулаймон офисиал, саломҷон, хуб, браҷон, хуш омадӣ, лайка бумон, браҷон, ки роҳат кунем. Нум километр, брат, чӣ мехел шуд? 60-та лайка гирифт, 33 ба фуровар, бо гашта хай мана бо буромадем, бародаро омадан дастгирӣ карданд. Реклама да ссылкаи давом буда шавака. Реклама да ӯ ссылка давно будум, ту бишавака. Нум километр чӣ мехел шуд? Нум кеми биша манда мешамата. Ваҳдат Лавой мегӯяд, биша мешамата. Нум километр балолазоре. Муҳаммад Шоалин бародар, хуш омадӣ, бародар, раҳмат барои лайкат. Зинда бошӣ, дӯсти азизам, раҳмат. Ин дӯстам кунем, Сулаймон дӯстам, якта лайк зан, братҷон, агар назада бошӣ. Реклама намеши, ака, оинаи раш мегӯяд, реклама намеши, брат. Агар дар гиря кардан. Бародаро, касе бе реклама, реклама гӯетон, реклама карроса реклама мекунад каналҳоро. Ҳама чиз ғамангез. Салом алайкум, хуш омадӣ, дӯстам, марҳамат кун, кани лайка зан, ключи қап. Ключ те додам, ключ, бираҷон. Ключ додагӣ, ҳама ба ключ додасам, ман бе ключ ҳеч кера намондагам, дӯстон. Замини сахти кӯҳистон дили нармам адо карда. Дуруштам ҳарчи меорам, ки инсонам худо карда. Ба мисли кӯҳ як рӯям, ба сони чеҳрааш гӯям. Чунин будаст, ки чунон бошад, ки инсонам худо карда. Додум ключ, бираҷон, ключ додум. Яке гуфто, ки эронӣ, дигар гуфто, ки тоҷикӣ. Ҷудо андар ин роҳ мирам, ки инсонам худо карда. Ба мисли кӯҳ як рӯям. Карда. Ба мисли кӯҳ як рӯям. Кӯя дастгирӣ кунед он дӯстон. Ним километр куҷо шудем? Ба мисли аниза ключи худо натӣ, бо ключи худата натӣ. Ключи худам барои худат метиҳам. Нуҳум бародар, гапа фаҳмидедми? Шасту чанда лайк буромад, гашта 60-та лайк фуромад, 45. Нум километр мегӯяд, ки 45. Муҳаммад 45 шуда, Муҳаммад нум километр, нум километр ҷавоб надори. Чи ютуб девона шуда, ки сараш? Гирифт 60-та лайка, 37-та, 31-та фуровард, бо худои бародаро омадан дастгирӣ кардам, бардоштам. Ба худо девона шудагӣ. Ҳамин чиза диққат додам, ҳамин хел шуди. Имрӯз ки медаром баъди эфир ҳамин хел. Имрӯз медаром просмотр, имрӯз ки ин хел ин чо кароса? Ба худо девона шудагӣ, балолазоре. Бародаро, додаро, апаҳо, хоҳарон, ҳаматон шида, шумоам бишед манда. Ҳам ба шудам мегӯям, шумоам ман бишавед. Бародарон, ман нуҳум километр вай шудата, Муҳаммадшоя шудата, дӯстам, даро бишаваша. Мешавад нуҳум километр, бародаро, ҳама ба. Муҳаммадиншолин бародар, сваймон. Чи ссылкета мон, ки одамо шаванд. Ин канали нав бишин, бародаро, нум километр канали нав қади омодагӣ шавед. Дароед, бародаро, якдигаре дастгирӣ кунедон. Реклама бидароедтон, 9 километр бидароедтон, шоедтон кунӣ. Аз сабати боди руха як гулаке ба ман бидеҳ, дар лабакат дар дилакат не не не. Чор нафар кани, дигар як гап занедон, ки ки ба шуд гӯяд. Худоё, дар куҷои модари ман? Хуш омаданд, зинда бошанд. Чӣ ба ҳеч ки гап назор шуд, ки ман шах шудам. Биги дега, ман Низом ба дигиз канал омадем. Гирифтам дега, бародаро, Низом ба дига канал омадам. Биги дега додам, Низом вай додам, чота ман вай шуд. Таҷ Балҷавон ман шудамата шудӣ, дӯсти азизам, Таҷ Балҷавон ман шудамата даро шав як камин кумин ҳамин ба ки ман бинам ту шудагӣ, бираҷон. Таҷ Балҷавон ман ҳамин ба бишам. Ҳамин якта бобои балҷавонӣ чӣ ном доштанд, ганда хушрӯ мехонанд, деҳаи Балҷавон. Ҳамиқа гӯш мекунам, ки хабара даромада ному шарифшон буромад, чӣ буд? Эй мардои Балҷавон, ана ман кардам чи, ман ному ҷавон. Ака навай зер мӯйсафед зинда ҳаст. А, ты звонишь во время, братуха. Салима, Сулаймон, як вай мо, я 10-15 минута, я сообщество мо, ҳадди буромадана гирба. Тирӯз баъди борон тиру камон баромад, байроқи навбаҳорон партарпишон баромад. Бӯи ҷӯи мӯлиён ояд ҳаме. Сулаймон бара, агар шавад, яктаму баъде ки эфир бурунди диза гире, киам диз мондагӣ, дӯстон, бо кадомаш монде, кадом сарзада омад, бо хаш толе ҳамун. Раҳмат, дӯстам, ҳазор раҳмат. Ҳамон бобое мегӯм мехонданд, чӣ ном доштанд? Ту бисёр нағз механди, маълум. Даста кун. Маълум. Ман пага вай метиҳам ключи шкафама, вай биёр, шампуни мана. Он ҳафта мебиёр, гуфта будам, ошам буромда. Илтимос, бародаро, вай кунедон, якдигаре дастгирӣ кунедон. Кадом касофат омад бо ҳамон лайкамон, дизлайка, худо. Биги дега, ванем ссылка бидорам, я лайк, я коммент, я ҳамин барои ҳамин вай акаи Каромат як дуо кунед. Акаи Каромат Шариф ваяш, бародаро, дароитон, монетон лайка. Хеле одами вай буд. Зинда бошӣ, Балҷавон дӯстам. Дидам. Балҷавон, жду. Э, бародаро, илтимос, касе дизлайкамон гирад. Илтимос, ай барои Худо. Накунед ин хел, зачем? Сулаймон бародар, як вайму хуш омад, касе омад, боло бигузара. Ваҳдат деловой. Ссылка мондоз, дӯстон. Теҷе Балҷавон ссылка мондоз. Ҳама чиз ссылка бо 9 километр ссылка мондоз. Биги дега ссылка мондоз. Низомов нет ссылка мондоз. Дароед, шавед, э, зинда бошад кадом одаме ки меомад, лайкҳои задаса. Балҷавон меши ё не? Ҳазор раҳмат ай падаротон, бародаро. Сари ману қадамҳои шумо, хушомадед, зинда бошед. Якдигарро фақат дастгирӣ кунед бо зангулаш, бо лайк. Дароед, хай, аз ҳаққи ягон одаме ки шумо мардӣ кард, номардӣ накунед, дӯстони азизам. Балҷавон, ай Балҷавони, охи гапи ҷавоб надодӣ, брат. Пурсам, биги дига бишам мешавам. Кадом охи падар ҳаст, ҳама эфироба диз мемонад. Ҳаваи мегӯем, хай, акнун гапи ҳар хел назан, мон чие ки бошад, Низомов. На ранҷондан дар кор не, пускай. Вай моро ранҷон, вай мо намеранҷонем. Ай кайфаш баланд бошад, кайфи мо баланд, тамом. Зиндаву ҷовид монд ҳар ки некӯном зист, кас ақибаш зикри хайр зинда кунад номро. Ҷони ҷон, салом алайкум, хуш омадӣ. Ҳавай касе ҳамон дизлайка мемонад, худаш довольный бошад, мо довольный. Ҷони ҷон, зинда бошӣ. Салом мардум. Ҷони ҷон, я эфир сообществомон гуфтам, даромадам, намондагӣ, братҷон, ку. Бине, ки дастгирӣ мекунам. Админ хуб аст. Зинда соз, братҷон, ман ҳамеша шиштагам. Паги фардо бо кор бихоҳам, кор ба хиёл не, кор, короче, гуфтам, эфира давом тиҳам нормально, бо пагаи фардо бо ягон эфирҳои мардум иштирок мекунем. Ягон вақт ёбим, ягон соат мекунем. Мондам. Зинда бошӣ, братҷон, ҷони ҷон. Шикастеш омада инҷа вай кароса. Лайкҳои мони, дӯсто, вай куҷо шуд? Балҷавон, куҷо шудӣ? Ҷавоб надодӣ? Не, хуш. Фаҳмо, бародар. Якта бобои балҷавонӣ ҳастанд. Солҳои кадом солҳои аввал хондагӣ, ҳамин як як кайф мебара, гӯш мекунам, кайф мекунам, дия. Стол мондагӣ, шиштагиай, мӯйсафед, риш. Вай вай надошта боша, ёфта мемондам. Чи авторский надошта боша, вай ёфта дидинам дар кор. Ҷони ҷон, шаб гуфтосам. Не, намондагам, просто гуфтам, ки чӣ хел бошад, ҷони ҷон. Бародаро, ҷони ҷон, мадарои шавед. Ман ҳозир ки бо худо хоҳад, вай ҷони ҷон одам мебиёд, дӯсто. Беистед, инҷа чақчақ кунед. Лайкҳои таҷик индия ман мешӣ ё не? Таҷик индия ман мешӣ ё не? Ҷони ҷон, ҳозир ки 60 лайк гирифтам, короче, 31-та лайк фуромад, бо аз нав лайкҳо зиёд шуд, бра. Ин чӣ мехоҳиш, роза? Киёр гуфтӣ? Не, ин намери пешава. Куҷо мери? Шавен, шавен, бо шавед бемурғӣ мегӯяд ҷонҷон. Админ 150 кун кани мара. Дили танҳо мегӯяд мана 150 шавам, бародаро, кани дили танҳо касе нест дароятон 150 шавад, хурсанд шавад, мо хурсанд мешавем. Дили танҳо, раҳмат барои коммент. Дили танҳо ба ки нест бишетон. Фаҳмидоси, ҷони ҷон, чӣ гуфтам? Короче, 56 хиндия. Таҷик хиндия 255 дили танҳо мегӯяд. Ҷони ҷон, гапама фаҳмидӣ, чӣ гуфтам? Ҳозир ко 60 лайк буромда гашта, 30 лайк фуромад. Чи ютуб девона шудига? Он рӯз 500 чандта просмотр кардам, саҳар мехезам, 300 чандта монда. О, гӯшаш бе нараса, қарараш буром. Дили танҳо, раҳмат то Таҷик Индия. Шавитон Таҷик Индия, бале, дили танҳои дастгирӣ кунедон. Не, вай якдам мобайни як минут ва михел ғиз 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 фуромад. Ҷони, вай нахоҳам ҳамон одамо 40 кас, 30 кас гашта даромада, ҳам 30 лайка якбора гирам. Мобайни як минут ҳама чиз жду, ҳама чиз мегӯяд жду. Дили танҳо, Таҷик Индия жду. Дигаре дастгирӣ кунедон кани. Дили танҳо канали дигарангӣ кани. Ё админ мепурсад, сообщество гуфта намебиёнӣ. Но ссылка монд. Кидетон бинетон, касе набошад. Дил танҳо ссылка мондоса, дӯсто, дароятон касе дил танҳо нест шавед. Раҳмат, касе дига омад, бародаро, кадом одами нав омад? Бояд дили танҳои дига ҳаст, вай дига касан, значит, ду канал дора вай дили танҳо. Ҳазору чандта подписчик дора вай дига дили танҳо. Бо як канали дига дора. Значит, путать кардам. Аниса дар инҷаи Аниса. Салом, дӯстон. Эм усто, салом, бо омадед. Эм усто, ҳозир гол надидед, як кайф шуд инҷа ба. Короче, як 60 лайк буд, 30 лайк монд. Гашта бо лайкҳо буромад. Омадан дӯстои дига бо монда лайкҳо. Ба худо, ана 60 лайк буромад, усто, 30 лайк мон, гашта бо ин лайкҳо буромад. О, ҳозир гашт ино буромад, ба худо, насиҳат омад ба 10 каналаш мон. Бо ки дига омад, мон ин мардуми ахираш мондан, ба худо, ба номи Олло, 30 лайк. Ҳаминҷа ягон одам буд, мин ҳамин чиза дидми? Хоб, ман дурӯғ мекунам, усто. Ин ютуб девона шудагӣ. Дили танҳо, спасибо. Насиҳат ку, 10 канал қати. Бародарон, насиҳат бегоҳ эфир дора, эфираш мебетон, 10 канал қати мешавад. Шуда бошедон, сообщение биёяд, сразу дароед, мешавад. Вай бародар бефире меша. Я сообщение менависем, гуфт ку, агар натонетон на эфир омадан, вай менетон, комментарий, лайк монетон, меша. Вай меша, бародаро, ба худо. Устод, мехоҳи гапҳо. Ман дидам, акаи Шавқат дар 1 минут 30 лайк кам шуд. Ростам, ба худо, дар 1 минут 30 лайк кам шуд. Бо ана гашт бирома, худо хоҳ, ҳамун 60 мебардориму ба эфир. Тани дӯсто саҳар боша, омда мондаам, мегӯям. Бисмилла. Кӯки нест, мегӯям, имсол боша. Якдигаре дастгирӣ кунед, дӯстон. Алло. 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 Куҷо рафтӣ? Эҳе, молодец, хона рафтаст бош. А? Пеши ҳамон рафтӣ, а? Пеши вай нарафтагӣ? Точно. Пеши ҳамон медикам мекунӣ ту? Як бор дига. Чӣ ба қарор киди имрӯз барои ту бо? Мама, давай, короче. Медонӣ. Ҳамин дили танҳо ба набошӣ. Мамо, Аниса шав. чакари ҳечки нест пеш? Рӯи сафед, Аниса. Ин калити хона, калити хона, ин калити шкафи ман. Шуда? Дурӯғ нагӯ. Ҳавай ба ҳоле бошад. Вай. Дигарангашам. Дигарангаш кушош. А? Алло. Алло. Ман дар шумо ҳастам, дили танҳо мегӯям. Имсол ссылка мондосан шаведам, дӯсто. Ман ин калити гирангаш, ин калити дигарангаш шкафи ман, рости ин не, ман чӣ мена бироварам ин калити дигарангаш чӣ хеле бохушам не, вале калити хони боло аман набуд ми? Бояд бошад. Аба, калити шкафам чӣ будааст мана? Калити шкафи шумо охир якта вай буд, чӣ хел набуд ми? Сиёҳ кунаш. Ино? Ино не. Ини майдака ин ҳами шкаф набоша, ба гирбиё. Ини хони боланги неми? Намедонам, я равем, бибинам, инҷа ти я равам бинам. А куҷо рафтааст калити шкафи дигарангиш? Хушёку? Шампун бо ранги шкаф набошад. Точно ин ранги шкаф ҳозир мешавад. Калити шкаф куҷо рафт? Аниса ссылка мон бишам мегӯяд. Ҳаминҷа кани якдам хушомадед гӯед, то ман ҳозир монетизатсия ҳои шавад, ай ҳамата мемонам. Монетизатсия шавад, ҳаматон мемонам. Чӣ ин калити дигар? Набардор гуфтам, ту чанд бор. Бо чӣ мебардорӣ? Мебиё тез. Чӣ ба намебиёд? Ҳамихе биёд ки? Чӣ ба намебиёд? Ҳамихе биёд ки? Аид омаду чӣ? Чӣ ба омад? Көрпи ма. Ин шкаф. Хеле. Кӣ мешавад? Хай, кани гап занетон, админ болои хона ҳозир ко ТЖК Индия, ТЖК Индия. Клипи нав мондум, лайк мукаммин монед, индийский нав. Гап нест, братҷон. Канали индийский бо пайдо шудайми? Бародаро, ман ҳамин ссылка и мондам, як бинетон, ҳамин бародар шери нари тоҷика дароитон лайк монед. Гап нест, братҷон. Ссылка ҳои удалить кунед. Ҳозир бо лайк кам шуд чӣ? Куҷо куҷо баравай? Не, вай омад, куҷо рафт? Хон дароде. Як дуйти дига мондаги нависам. Ягон баҳона, ягон баҳона. Як баҳона кун. Не, э. Аввал пеша? Пеша вай намери гуфтам ку. А. Гап занги набоша, агар не? Хай, гап занетон. Кӣ гуфт? Кӣ гуфт? Хай, ягон баҳона кун, дажа сразу вай ки. Баҳона соз. Гир гирбиёр брор гир брор. Пагоҳи чандум? Пагоҳи 13-ум. Ҳоз чӣ гап зад ки намебинам. Аниқ 13-ми? 13, а, пагоҳ 13. Нафаҳмидам. Оға, чӣ хеле торик некун дошта набоша. А? Бародаро, як кани як дастгирӣ кунед, камтар гап як нӯҳти дига лайк гирим. 6, 8 шуда. Соат соати уже 8. Даям чӣ кунам? Даям чӣ мекунам инҷа? Девона чӣ? Гап назанед, фаҳмед? Фаҳмидӣ? Иншаллоҳ, Худо кунад. Чӣ гап буд дигар? Чӣ бигӯ? Чӣ хияло кашӣ? Бародаро, ссылка отон монетон удалить кунедон, илтимос. Ссылка ои монда удалить кардан гиретон, илтимос. Чӣ гуфтӣ? Ман ҳаминҷа бо як ссылка ои монда удалить кардан гиретон. Баҳодурҷон, брат. Ҳалок шудӣ чӣ барои пурсидан? Нашавд. Чӣ ба ин баяҳоро бурдӣ? Ча? А? Эй! Бале. Хез ҳам кун бояд намешад. Эй, хашиш. Бас, бас. А? Охат. Рафт ҷанг кунед. Нахо, фақат мама занг зад. Любой время одам умданаш дар кӯча. А? Хош, маълум. Чӣ бо гуфтаси? Фаҳмидам, бо чӣ дорӣ ба? А? Чӣ? Чӣ кардам? Омад чӣ? Кушом ҳозир время. Ман дар ҳаминҷа кани овоз куҷо шуд? Овоз ҳаминҷа. Ман ҳозире ки якам дар барои пагоим чизон тайёр кардам. Ку кани ҳаминҷа як кам дар одам биёд, ҳамин лайки 60 бардорад, эфира кушем ин бо. Ё мунамиса. Hey, hey, istiyorum. Хуршед, салом алайкум, дӯстам, хуш омадӣ. Лайк бизан, братҷонам. Кани калидагир. Салом, бародаро, сози тинҷа, соз, раҳма. Намедонам, Аниса, намекушам, гап зан. Хуршед, бародарам, дӯстам, лайк як шарта бизан. Салак зариташ кам. Ман ҳоле ним соат дига мешинам. Там кор. Дунёра бин, дунёра бин. Хуршедҷон, да ҳамиҷаи, брат? Хуршед соз, раҳмат. Хуршед нестӣ? Овози ману шунида навад бас бошад, эй ҷон. Ки дар инҷа як ҳо гӯетон, дӯстон? Ки як гап занедтон? Яй, уборка каросам. Чӣ мегуфтӣ? Як гап мезанам гуфтӣ, гап зан. Як гап мезанам гуфтӣ, гап назадӣ гашта. Як гап мезанам гуфтӣ, гап назадӣ. Ки дар ҳаминҷа марҳамат кунад? Чӣ гапе мезанам гуфтӣ, нагуфтӣ, гӯ охӣ. Ҳам фаҳмоне ки ждать мекунам. Ба худо, оли як 10-та документ дига тайёр кардам, дар кор накардам. Бачаи хел куҷо шуд? Бачаи халқ куҷо шуд? Усто, халқ буромад, намедонам куҷо шуд. Ҳамин лайки 60 кунам гуфтосам, усто, ба эфира кушам. Се чор ҷо ҳоли вай ҳай кардам. Се чор ҷо ҳай кардам, усто, нигоҳ мекунам, шаш кас ба Ҳамун шаш кас биёд, как раз худаш ҳамин лайк асосӣ мебурад. Марҳамат, биё. Ман биёи, ҳамин корро аз даст мепартам. Ягон кор намекунам, ту биёӣ. Админ, номерома нависам, баъди эфир занг бизан, ватсап. Номрои нависед, майла, менависам. Агар як ҷо як корро набурод, агар ман шумо ба мевай мекунам. Хай, менависам, по-любому менависамтона. Ё исте, ман номромо нависамтона. Мана им, усто, номрои ман навистам. Як салом нависе, бекоршам вай мекунам. Майла, ҳамин вақти чоқ бошӣ, кор ҳамаш мешавад. Ҳо, гап нест. Фаҳмо, усто. Раҳмат, Аниса. Ман усто, шумо бачами. Им усто, шумо бачами. Им усто. Эфир 3 соат шуд, усто. Им усто, шумо бачами, гуфтоса. Ту чӣ вел кардӣ? Арам арам шавам чӣ, барги карам шавам чӣ, агар Аниса тӯй кунад, ман Ҷӯрабек шавам чӣ? Номрози. Аниса, беақло. Бахшиш, усто, як гуфтум. Салом, Абдуҷон, салом, хуш омадӣ, брат. Як лайки золотой ета бизан. Абду бародар, як лайки золотой мо. Ревновать э не, ревновать намекунам. Абду, куҷо шудӣ? Салом алейка, али гирифтим, лайка намонда, гӯрех, Абду. Фикр кардӣ ман духтар? Усто, гап назанед. Э, ин диза, ин диза, боваретон мебиёд, он дизо тоза шуд, бо ин диза куҷои дига пайдо. Э, шӯхӣ мекунам, усто. Баъд дизо тоза шуд, усто, бо ин диза куҷои дига пайдо шуд. Аниса инҷа шитаст, ягон одам биёд, лайк мон, гуфтагаям нест. Э, Аниса, ҳамеша вай мон плейлистои мана мон телефонам барава якам дар соат ҷамъ кунам. Паноҳи ҳаматон ба Худо, эфира кушам, Аниса, ё не? Э, монед, э, мустоино якун. Ҳичи не, плейлиста мон. Дар канала да ман даро, дар ҳамин канали ман даромадӣ, нигоҳ кун. Дар канали ман даромадӣ, нигоҳ кун. Ман инҷо дидӣ, плейлист нависиги, например. Ман ҳамин плейлист инҷо нависиги, нигоҳ кун. Мана. Ҳамин видео, баъди видео плейлист. Ман ҳамин видеоҳои дарои ягон эфире, например, ман ҳамин эфири, свежий эфира мон, шаб телефонта беззвук кун, болои сара ягон ҷо хоб кун. Эфира кушам, ҳеч ке наомад, ба Худо. Истодагам ку. 3 соат, усто, 3 соат шу эфир кардам. Худо, вай лайкҳо намебарафт, 80-та лайк мешуд, усто. 30-та лайк якдам барафт, аз 30-та гашта мана 21 дига лайк бо омада, одамо мондам. Як минут ба ҳамаш кам шуд. Дар инҷо 1200 бошад, 1200 чандта. Дар ин замон монанди ман лоиқ намеояд дигар. Дар ин замон монанди ман лоиқ намеояд дигар. Муродило Боев, хуш омадӣ. Ман э Муродило намеояд дигар. Хай, паноҳат ба Худо, брат. Устод, рафтед ми? Ҳозир инҷа Муродило Боев сообщество мондоле, куҷо мере, усто? 52 лайк. Зинда бошӣ, Муродило Боев. Ҳоли инҷа Муродило Боев вай мон. Аниса, ҳамин Муродило Боев гӯй аз сообщество монайд, бинам, гапи туро мегира. Гап нест, усто, ҳеч нависед. Агар мумкин ҷавоб додан натавонам, нависед, ҳеч вай мекунам, занг мезанаматон. Анисаи Муродилое гӯй, ки якта лайкамон, якта сообществомон гуд, ки Муродило дидост, ҳеч ки нест эфирба. Муродило дар хона ми, дар куҷо? 2 минут вақт намеёбӣ, брат? Чӣ ба? Не, вақт меёбам, ман гап мезанам, устод, просто мегӯм, телефон худам дур боша, агар нависед, ки ман занг задам, гуфтам, ман телефонам пешам боша, баъди эфир, Худо агар хоҳад, вай мекунем, суҳбат мекунем ҳечо. Ё пага саҳар, ман вообще дури мошин қиди мегарам, метавонам биёд, пага саҳар чақчақ мекунем. Усто, вақт дорам, чӣ, усто, ин мондам уже. Зинда бошӣ, монда бошӣ, кани ман бинам, ту рост як бор мегӯӣ. Муродило, чӣ ба хона чарх зад намебиёӣ? Сиёҳ ба дурӯғгӯӣ. Гап нест, усто, гап мезанем. Э, гӯш кунед, усто, занг занед ҳамин номерои 28 28 ба баъд, короче, номером ҳама вақт ҳамон 28 26 доступен буда. Оли ҳамин телефона куҷо мондага? Телефона куҷо монда? Муродило бой сообщество мондааст, ҳозир одамо мебиён. Бидавед ба си канал. Ту чӣ бихона омада, дӯстон, марҳамат, хуш омадед. Чӣ бихона наомадосӣ? Анис, гап зан. Телефона куҷо монда бошам? Номрои ман қифош чанд гуфтед, дӯсто? 67 гуфтам. Ҳам ссылкаҳои боло ба рафтагӣ якта якта 300 секунда роҳӣ мекунам. Чӣ бинадидосам, Муродило? 28 28. А, эфиркунира? Через шумо, через YouTube ваятон ёла шудагӣ, усто? Через YouTube ҳуш шудагӣ, усто? 750. Ҳа, гап нест, мана нигоҳ кунед, куҷо медароед. Нигоҳ кунед. Мана ҳамин медароед, ин плюс ба эфир нависагем, эфир мезанед, короче, монитортон туғрӣ мекунед, дига ягон вай надорад. Спорт лайф, хуш омадӣ, дӯстам, лайк бизира бошӣ, дар боло гузар, бираҷон. Чое дам кун. Ман қатӣ вай кардосам. Спорт лайф, одами нав, Муродило шав. Ютуб прямой. Стоп, прямой Ютуб қати кардосам. Прямой худи Ютуба баяш эфираш. Чойи худам тайёр мекунам, дастото. Раҳмат. Чиян натонистам, гуфтам, просто чӣ хел эфир мекунӣ? Через Ютуб ба худо, устод, не ки намедонам, мегӯям, вай мегӯям, мегӯям, одама як бача ҳаст, мегӯям, як видео ҳамин тавозуни ҳақиқат ман ба вай мекунам. Комун ТВ, салом, дӯстам, хуш омадӣ, марҳамат, ключа гиру лайка зан, дӯстам, кунӣ. Ба худо, ман ба ҳамин тавозуни ҳақиқат вай мекунам. Усто, аввай ман мегӯямтон, ягон видео месозедатон, устоҷон, номротон ман қади вай кунед, ман худо хоҳ аввай мегӯям, ягон видео сохта мепартов. Просто ман видеосозӣ асл насохтагам мехе. Соз, раҳмат. Не, ҳамин алоб сарф мешавад. Соз, раҳмат. Таҷик Индияй бо ҳай мегӯем. Оста оста мекунем. Лайк монед, меҳмонони шавед, блоги. Гап зан, Аниса. Чо кардӣ, Аниса? Бо лайка мон гуфтӣ, касе лайка гирифт, Аниса? Дӯсто, кем лайка гирифт? Худа набошад, Аниса. Кира? Шамс? Шамс ми? Чӣ кахе гап зӣ? Майла, гап нест ин. Майла, панотон ба Худо, Аниса, одам омад, боз баъдтар вай менависамата. Панотон ба Худо. Хорошо? Спорт лайф ссылкатонро бикунедон, дӯстон. Баъдтар менависа, Аниса. Одам омад хона.